الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الغايات، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه وأهله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیش از آنی که موعظه امروزه را اعلام کنیم و آغاز کنیم، اولا از همه شما میخواهم که دست به سوی درگاه پروردگار برداریم و از خدای مهربان ما و شما دعا طلب کنیم تا که خداوند آن مرادهایی که در دل داریم، آن مطلبهایی که در دل داریم، خدای ما و شما آنها را برآورده گرداند. اللهم صل و سلم و بارک علیه. خدای مهربان، از جمعه تا جمعه که مغفرت گناه بنده هست، از این بندگان تو یک جمعه سپری شد و خدایا انسان بی سهو و بی گناه و بی غلط نمی شود. آن سهو، آن غلط، آن خطاهایی که در دوام این یک هفته از ما بندگانت سر زد، خدایا با فضل خود به حرمت این روز جمعه جمیع گناههای ما را مغفرت بگردانی و خدایا تا جمعه دیگر باز عبادتهای ما را رنگین بگردانی، عبادتهای ما را با ذوق و با شوق بگردانی، مهر ما را، محبت ما را خدایا نسبت ذات خودت، نسبت پیغمبرت، نسبت قرآنت، نسبت اسلام و مسلمین خدایا باز هم زیادتر بگردانی و خدایا امت اسلام را از فقر خلاص بگردانی و خدایا آرامی را در تمام دولت‌های اسلامی برقرار و بردوام نگه بداری و این جمعیتی که در این خانه تو حضور دارند، خدایا بیماری ها داشته باشند شفای کامل و شفای عاجل نصیب بگردانی، گذشتگی ها دارند گذشتگی هاشون خدایا رحمت و مغفرت بگردانی، غایب ها دارند خدایا غایب هاشون حاضر بگردانی، قرضدارهایی که در بین جمعیت ما هستند خدایا قرض هاشون کنده بگردانی و خدایا این جمهوری تاجیکستان ما را به دولت‌های پیش قدم ترین مبدل بگردانی و رهبریت و آن سردارهایی که در این حکومت ما و شما هستند، خدایا مهر و محبت چون نسبت اسلام، نسبت مسلمان ها، نسبت مسجد ها زیاده بگردانی. ربنا اتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین. در جمعه ما و شما چندین مهمان ها هم حضور دارند که با آنها ما صحبت داشتیم، چه از دوشنبه هستند، چه از حصار هستند و برای زیارت ما و شما آمدند، برای دیدن این جمعیت ما و شما آمدند و الحال در بین جمعیت ما و شما نشستند و طلب کردند که در حق ایشان هم دعا کنیم که اونها هم خاص از برای فقط زیارت و برای ادا کردن نماز جمعه آمدند. و اینجا یک شخص دیگرم از دنقره از ما خواهش کردند که قابل جان در حقشون دعا کنیم. خدای مهربان این مهمان ها و این برادر قابل جان از جمیع بلا و آفت ها در حفظ امانش خدا نگه بدارد و در هر قدم این مهمان ها خدایا حسنات کتابت بفرماید و هر مراد و مطلوب هایی که در دل این مهمان ها و این برادر ما قابل جان است خدایا با فضل و کرم خود برآورده گرداند. آمین یا رب العالمین. بابای فیض‌الله هم خدا رحمت و مغفرت کند، از همین محله ما بود که فرزندشان عصمت و نبیره‌شان رمزیا جان که در همین معرکه نشسته هستند و مخلص همین مسجد ما و شما هستند، گفتند در حق رمزیا جان، در حق باباشان و عصمت باشد، در حق پدرشان گفتند دعا کنید خدای بابای فیض‌الله را روحش شاد، قبرش را خدای مهربان پر نور بگردانی و فرزندها و نبیره‌هاش خداوند اهل توفیق و اهل هدایت بگردانی. آمین یا رب العالمین. جمعه پیشین ما و شما درباره حقوق شوهرها بالای زنها صحبت داشتیم. الحمدلله که 3 جمعه پیوسته در این موضوع صحبت کردیم و البته باوری دارم که انشاءالله این صحبت ها بی تأثیر نمی مانند. اگر در 10 هم که تأثیر نکرد، شاید در 1 نفرم که تأثیر کند، انشاءالله این هم برای ما و شما بهبودی هست، پیشرفت است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید فاذا قمت على باب الجنه، وقتی که شب معراج نزد دروازه جنت ایستاده شدم، فاذا عامة من دخلها المساکین، نزد در جنت وقتی ایستاده بودم و نگاه میکردم توده توده مردم وارد جنت میشد. وقتی که پرسیدم اینها کیا هستند، گفتند مردم مساکین و فقیرها هستند. اهل جنت اکثریتش را گفت پیغمبر دیدم فقط مسکینها و فقیرها بودند. فاذا قمت على باب النار فاذا عامة من دخلها النساء، لیکن نزد دروازه دوزخ هم نگاه کردم که توده توده مردم در دوزخ پرتافته میشد، همش از جمله زنها بود. اکثریت اهل دوزخ را پیغمبر خدا گفتند نظارت کردم از زنها عبارت بود. البته زنهایی که در دنیا احترام شوهر نکردند، زنهایی که در دنیا به تربیه فرزند اهمیت ندادند، در دنیا به طرف شوهرها زبان درازی کردند، شوهرها را به احترامی کردند، حیات خوب مرد را به تلخی مبدل گردانیدند، اینها کسانی بودند که عاقبتشان وارد شدن بر دوزخ است. البته تمام خواهران عزیز و مادرها میدانند که این دنیا اونقدر دنیای دراز نیست، دنیایی هست که زود است که البته بالای چی زن باشد چی مرد باشد هجوم میکند و اون امانت میگیرد و در پیش ما و شما حیات دیگر داریم، حیاتی که وی فنا شونده نیست. باید که برای اون حیات، اون دنیا باید که ما و شما کوشش و حرکت داشته باشیم. حضرت عثمان میگوید که شنیدم از پیغمبر خدا که میگفتند ما من امرأة قالت لزوجها ما رأیت منك خیرا، اگر کدام زنی که در دنیا به سوی شوهر میگوید ای شوهر من از تو چیزی ندیدم، بسیار است امروز این کلمات از اکثر زبان زنها صادر می شود. اگر یک روز یا یک ماه اگر زنها از نعمتهایی که در خاندان داشتند شاید سببهای پیدا شد و همان نانی با سیری را ندیدند، یا شاید که اون لطف و مهربانی هایی که شوهر داشت Дар давоми як рӯз ё як ҳафтаи он лутфу меҳрубониҳоро дигар мушоҳида накарданд, дар ҳол ба сӯи шавҳар мегӯяд ман аз ту чизе надидам. Вақте мегӯяд ин сухан аз забони зан садо дод, аҳбат аллоҳ амалаҳо 70 сана валав канат тасуму ва тақуму ллайл. Пайғамбари Худо гуфтанд ин зан дар ҷавоби ин сухане ки ба сӯи шавҳар гуфтанд 70 сола ибодатшона барбод доданд, агарчанде ки рӯз рӯзадор буд, шаб ба намоз буд. Дар як калимае ки мегӯяд ма раайту минка хайран, ман аз ту чизе надидам. Бояд хеле бо эҳтиёт бошам. Чӣ гунае ки як ғулом дар назди мавлои худ чӣ қадар эҳтиром дорад, яъне чӣ қадар бо эҳтиром суҳбат мекунад, аз рӯи тарс бояд ки зан ҳам бо шавҳари худ ин чунин суҳбат дошта бошад. Ин замон иншоаллоҳ он савобҳое ки дар ин ҷумъаҳои гузашта гуфта гузаштем, баъд зан ноил мешавад. Ва ило агар саркашӣ кунад ва ин гуна калимотҳоро агар талаффуз кунад, вой ба ҳолаш. Чӣ дар дунёву чӣ дар қиёмат, албатта инҳо шарманда ҳастанд ва дар азоби Худованд гирифтор мешаванд. Имрӯз бошад чӣ гунае ки ба шумо хабар додем ки хеле саволҳои зиёде мунтазири ҷавоб ҳастанд, мехоҳам ки ҷавоби ин саволҳоро ба шумо хабар диҳам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои ширин баён. Дар суннат хондан пароканда шудан дуруст аст ё на? Аз сафҳо, зеро муллои мо мегӯяд дуруст нест. Яъне вақте мо ва шумо фарз мехонем, кадом фарзи намоз набошад, чӣ фарзи ҷумъа бошад, чӣ фарзи пешин бошад, чӣ фарзи аср бошад, савоб ва суннат ҳамин аст ки дарҳол ҷойҳои худро иваз кунем. Ин савоб аст ва суннат аст. Фақат ҷамъ шудани, яъне рост будани саф, пурра будани саф фақат барои намози фарз асту халос. Барои суннат агар шумо саф кашед ва дар сафа рост кунем барои суннат, намози ҳамат кароҳият дорад, макрӯҳ аст. Дар намози суннат ҳеҷгоҳ бояд саф рост набошад ва саф набошад, бояд ҳама пароканда бошад. Суннат ана ҳамин аст. Он мулло 100 номаъқул кардааст. Мулло аз ҳаво гуфтааст. Мулло агар пасттарини китоб ҳамин шарҳи гӯриро мухтасара тамошо кунад, дар боби суннатҳо мегӯяд ки ҳатто ки сунната дар масҷид хондан худаш макрӯҳ аст. Суннат бояд дар хона хонда шавад. Ва дар масҷид ки омадем бояд ки ҷойҳотон, мисол чӣ қадар мегӯяд соҳиби китоб ки агар ҷойҳоро иваз кунем ва ҷойҳои саҷда чӣ қадар зиёд бошад, ҳамон қадар барои худ шоҳид дар рӯзи қиёмат тайёр мекунад. Яъне ҳар порчаи замине ки шумо ибодат мекунед, инҳо барои шумо шоҳидӣ дар рӯзи қиёмат медиҳанд. Чанд қад шоҳид зиёд шуд, ҳамон қадар кори шумо осон мешавад. Ин аз тариқаи суннат хондан. Фарзҳоро ки хондем, пароканда шавем дар масҷидҳо, ҳар тараф, ҳатто дар хона ҳам ки хонем суннат аст, агар ба шарти хонаҳои шумо наздиктар бошад. Дуввум савол: ин шеъри бедилро илтимос таҳлил кунед. Офат эҷод аст сози зиндагӣ, ҳушёр бош, аз тароват хона дорад дар раҳи селоб гул. Аслан ҳамин таҳлили шеърҳо да моро албатта бигем илммо намерасад, лекин ин бародар аз мо хоҳиш кардан ҳамин бедила таҳлил кунем. Бедил худ мегӯяд ки шеърҳои ман ҳамаш кӯталу баландиҳо дорад. Ин шеъри маро, назми маро ба худ кӯталиҳову баландиҳо дорад, яъне шумо қуввати таҳлили ӯро надоред. Лекин ба ҳар ҳол ман мегӯям ки маънои ин шеър ин аст ки офат эҷод аст сози зиндагӣ ҳушёр бош. Ҳазрат мегӯяд офат эҷод маъное ки яъне зиндагии инсон аз офатҳои зиёд иборат аст. Эй инсон ҳушёр бош. Яъне дар ҳаётат эй инсон ту бениҳоят офатҳои зиёда мебинӣ. Офат эҷод аст сози зиндагӣ ҳушёр бош. Ҳушёр бош ки зиндагии шумо офат эҷод аст, яъне офата эҷод мекунад. Яъне рӯз ба рӯз офатҳову рӯз ба рӯз мушкилоту машаққати шумо зиёд мешавад дар зиндагӣ. Аз тароват хона дорад дар раҳи селоб гул. Тароват гуфта аслан маънои тару тозагиро дорад. Тароват, тару тозагӣ. Мегӯяд ки гул, гул барои оне ки ҳамин тару тоза бимонад хона дорад дар раҳи селоб гул. Ҳамин раҳи селобара, раҳи селоб яъне раҳи селобаи об, ҳамин гул барои оне ки тоза бимонад, доим шукуфта бимонад, барои ҳамин тозагиву ҳаёти бардавомаш ҳамин раҳи селоба барои худаш ихтиёр кардааст. Ана инсонам мега зиндагиш мисли гул аст. Балои оне ки мисол ҳамин одам зинда монад, ҳаёташ бардавом монад, бояд ки ҳамаи ҳамин машаққатҳое ки дар болош меояд ҳаминҳоро бояд ки чӣ кор кунад? Таҳаммул кунад ва рӯпарӯ шавад. Чӣ гунае ки гул аз селоб, яъне аз омадани сел азоб дорад, машаққат дорад. Ин аз ҳамин маънош бовар мекунем, дигар аз ин мумкин ки дигар таҳлиле надошта бошад. Ассалому алайкум домла ҳоҷи Мирзо. Агар дар никоҳ даст болои даст бошад чӣ зиён дорад? Яъне никоҳ вақте ки никоҳ сурат мегирад дар хонаи кадоме аз мусалмонҳои мо ва шумо, баъдан ҳамонҷа мардум таклиф мекунад ки дастҳоро рост монед, яъне болои зонуҳотон дар рост монед, наҷунбен, наханден, дигар дигар. Ино дурӯғ ҳастанд. Дастҳо чӣ дар болои по бошад, чӣ дар замин бошад, ино ягон аҳамият надоранд дар никоҳ. Бародарои азиз, надоранд инҳо, ҳеҷ маъне надоранд. Даст дар болои даст набошад. Барои чӣ? Барое ки никоҳ қулф мешидааст, барое ки мисол ҳамин бача никоҳш мисол оқибати зиндагиш вайрон аст вақте агар дасти ма дар болои дастам бошад. Ино дурӯғ ҳастанд. Бародарои азиз, ҳатто дар никоҳ мегӯянд ки қаламфур наёрен ки зиндагии одам тез мешавад, зиндагиш нохуб мешавад, зиндагиш дигари дигар. Бовар кунед, ино заифии имони мо шуморо нишон медиҳанд. Ино як сафсатаҳое ҳастанд ки дар ҳамин дини мо шумо дохилшон кардагианд. Бовар кунед, кадом бигем ягон касофату бадбахт ҷойгир кардагӣ аст. Мо шуморо чунон тарсонданд ки ҳатто аз қаламфур метарсем, ки он ки неъмати худост иро бояд ки инсон хӯрад. Охе чӣ дар никоҳ, чӣ дар тӯй, чӣ дар кадом маъракае набошад, ино дурӯғ ҳастанд. Иноро бовар накунед. Агар шумо ба ҳамино эътиқод дошта бошед ва ҳамин расму ҳамин бигем ҷоҳилият агар ҷорӣ кунед, шумо гунаҳгор мешавед. Ино дурӯғ ҳастанд, бовар накунед. Ҳамон бародарое ки мисол никоҳ мебанданд ва мегӯянд ки дастҳо бояд рӯи даст бошад ва дигар дигар бошад, оно аз ҳама муҳимтарин ҳамин ки ҳамун шав арӯса пурсанд намоз мехонӣ ё на. Никоҳе ки мисол оқибатш агар бихоҳад ки нек бошад, зиндагие ки агар хоҳад ки оқибаташ хуш бошад, аз ҳамун ҷавондухтару ҷавонписар бипурсанд ки ту намоз мехонӣ ё намехонӣ. Ин залул аст. Он додани қаламфуру даст дар болои даст гузоштану дигар ин сӯзан задан, инҳо ҳама дурӯғ ҳастанд. Инҳоро бовар накунед. Ино фақат аз ҳамун фатвоҳои занакҳое ҳастанд, ҳамун мардҳои занкалоне ки ҳамун занҳошон ҳамин вазифаҳоро дар гарданшон мегузоранд, ана аз ҳамунҳо пайдо шудааст. Инҳоро шумо аҳамият надиҳед. Нагзоред ҳамун занҳое ки дар пеши шумо омада пушти ҳамун кастуну мисол ҳамун бигем либоси шумо да сӯзан мезананд. Ино маъне надоранд, шуморо гунаҳгор мекунанд. Дар кадом китоб аст ҳамин? Аз инҳо да дида бояд ки ҳамон духтара, ҳамон ҷавон, мисол ҷавон писара тарбияи исломӣ додан дар кор, ахлоқи хуб дошта бошад. Ино заруртар ҳастанд дар никоҳ, на ин ки даст болои даст мондану ва дигар мисол ҷоҳилияте ки дар ҳамун шаби никоҳ анҷом меёбад. Ино ҳеҷ маъне надоранд, дурӯғ ҳастанд, инҳоро бовар накунед. Ассалому алайкум, кай ҳоҷи Мирзо. 5 савол карданд. Ҳамин як савол, 2 савол кунед. Баъд бениҳоят баъзе бародарҳо тамоми зиндагиша 3 варақ, 4 варақ менависад. Нанависен, ҳамон мухтасаран ҳамон савола бигӯ, чизе ҳаст, қувват мо расид, ҷавоб мегем. Нашуд мегем пеши дигар кас рав. Оё ба шир, нон, мазорҳо қасам хӯрдан чӣ хел аст? Ширк аст. Касе ки агар ба нон қасам мехӯрад, ба шир қасам мехӯрад, ба мазорҳо қасам мехӯрад, инҳо да гунаҳгор мешавад, бениҳоят гунаҳгор мешавад. Бовар кунед, аз тарки намоз да дар ҳатто ки гуноҳаш вазминтар аст. Касе ки ба нон қасам мехӯрад, ё ба шир қасам мехӯрад, ё ба мазор қасам мехӯрад. Расули акрам гуфтанд, касе ки агар ба ғайри Худо қасам мехӯрад, вай ширки дар Худо овардааст, вай мушрик аст. Ино да бовар, ино қасам нестанд. Қасам фақат валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ. Ана ҳамин 3 қасам қасам аст. Ино да қасам хӯрден, шумо гунаҳгор мешед. Дуввум, аз ҷояш мехезад ё пир мегӯяд. Оё ин чӣ хел аст? Инам нодуруст аст. Пири вай чӣ қудрат дорад? Инсон бояд ки фақат бо номи Аллоҳ нишинад, ба номи Аллоҳ аз ҷои худ хезад. Фақат вақте аз ҷоятон мехезем, пир дорем, Худо пиртонро раҳмату мағфират кунад. Пири ту он қудратеро надорад ки туро аз ҷои худ хезонад ва дар ҷои ту нишинад. Ин қудрата пири ту надорад. Фақат бояд ки мо шумо Аллоҳ гуфта аз ҷомон мехезем, Аллоҳ гуфта дар ҷомон менишинем. Ҳама ба қудрати Аллоҳ аст. Севум, оё бо зани худ дар ҳамоми хона як ҷоя ғусл кардан дуруст аст? Албатта суннат аст. Суннат аст ки бояд дар ҳамом мард ҳамроҳи зани худаш ғусл кунад. Он зан вазифааш ҳамин аст ки бадани шавҳара тоза мекунад, мешӯяд, покиза мекунад, баъд дуои шавҳара мегирад. Ин суннат аст. Хуш ба ҳоли ҳамун занҳое ки пеш аз оне ки мисол мард иродаи ҳамом дорад, бо ҳамроҳии ҳамун шавҳараш ҳамом меравад ва мисол бадани шавҳарша собун мекунад, бадани шавҳара мисол покиза мекунад, тоза мекунад. Хуш ба ҳоли ӯ зан. Ин суннат аст. Чаҳорум, оё зан метавонад ки мурғ ё дигар ҳайвонро забҳ кунад? Метавонад. Зан ҳуқуқ дорад ки мисли мард чӣ гунае ки мурғ аст, кадом ҳайвоне набошад забҳ мекунем, кор дар даст мегирад, бисмиллоҳ, Аллоҳу акбар мегӯяд, забҳи ҳайвон мекунад. Ин ҷои манъш нест. Панҷум, оё зан сари мардро тарошидан мумкин аст ё не? Тарошидан албатта дуруст аст. Як ҷавон гуфт ки мо дар кадом қишлоқе зиндагӣ мекардааст, гуфт вақте ҳамон зани ман гуфт вақте сарма тарошид, мулло гуфт ки аллакай зан ба ту чӣ шуд? Талоқ шуд. Инам хел муллоҳо ҳам ҳастанд. Ҳолон ки охи ёро бигем ҳамаш вазифаи зана ғалат нест, охи вазифашам ки набошад, карданаш суннат аст. Ҳамун теға гирифт ё ҳамун лезвара мегирад, мисол сари марда метарошад, чӣ ҷои гуноҳ аст? Тарошидан 100% дуруст аст, боке надорад, балки савоб мегирад. Якум савол. Ассалому алайкум, оё аборт ҷоиз аст? Аборт ҷоиз аст. Аборт кардан яъне дар занҳо мегӯянд то 4 моҳагӣ агар зан хоҳад ки мисол ҳамон шиками будагихча тоза кунад, ҳуқуқ дорад, ислом ҳам рухсат медиҳад ки рафта тоза кунад. Лекин 4 моҳа ки шуд, аллакай ҷон дар бадани ин кӯдак дароварда мешавад аз рӯи оятҳо ва аҳодисҳои пайғамбар. Ин сурат дар вақте ки вай аборт мекунад, аллакай ҳамчун қотили нафс ба ҳисоб меравад, яъне ҳамчун одамкуш ба ҳисоб меравад. Барои то 4 моҳагӣ агар мисол хоҳад ҳамун зан ягон сабабҳое дошта бошад, метавонад ки аборт кунад, инҷа гунаҳгор намешавад. Дуввум, як домулло меҳмонӣ омада буд, гуфт ки бо микрофон гап задан ҳаром аст. Ҳамон меҳмон меҳмонӣ хича кунад. Мо бе меҳмонам худмон медонем, шукри худо, ки ба микрофон дуруст аст ё нодуруст аст. Фатвои меҳмон мода дар корам нест, шукри худо. Ҳамқа китоби ҷамъ кардем дорем ки дигар на ба меҳмон дар кормонай, на мавлавию, на авлиё. Шукри худо ҳамаш ҳал аст алҳол. Ягон камбудӣ алҳамдулиллоҳ дар байни домлаҳои мо ва шумо нест. Ҳамаи масъала ҷавобша меёбад. Барои ҳамин ҳар меҳмон ки омад ҳамун меҳмониша кунад, дигар микрофон ҳаром аст, дигараш ҳаром аст, ин ҳаром ҳалолша ҳамин худшон ҳал мекунад. Агар микрофон ҳаром бошад, ҳамун хонаи ҳамун мулло рафта бинед ку ҳамин газе ки месӯзем ку ҳамин газам ҳаром аст. Хоб барои давраи пайғамбар да газ набуд. Ине чароғое ки ина чароғое ки хона да шаб дар метем, ино ҳаром ҳастанд. Хоб давраи пайғамбар да чароғ набуд. Ин ҷелакҳо давраи пайғамбар да набуд, пӯшиданаш ҳаром аст. Хоб он мошинҳое ки мешинанд роҳат када рафта омадаистанд, ино ҳам ҳаром ҳастанд. Барои анаму муллое ки анамира мегӯяд ҳаром аст, барои мо ҳалол аст. Чӣ ҷои ҳаромӣ дорад вақте ки садои мара атрофиҳо ҳама мешунаванд? Чӣ ҷои ҳаромӣ дорад? Ино ҳамон муллоҳое ҳастанд ки бечора то ҳол ҳоли чашмшона накушоданд. Он чизе ки дар ҳамун пеш дидан китоби қадимина ҳамура қапида истодагиянд. Дигар ин пешрафти дунёву замона ба ино ҳеҷ дахолат надорад. Ҳамун мулло корша кунад биравад, дигар меҳмониша кунад. Салому алайкум домлаи азиз. Зани аккаро гирифтан дуруст аст дар ислом ё додар зани аккаро баъди вафоти акка ё додар дуруст аст? Агар мисол вақте ки бародарат аз дунё мегзарад ё додарат аз дунё мегзарад, яъне аллакай зани ӯ барои ту бегона мешавад. Ислом рухсат медиҳад ки чӣ зани акка бошад, чӣ зани додар бошад, дар никоҳи худ дарорӣ. Инам ба хотири ҳамун фарзандҳое ки боқӣ мондааст. Агар фарзандам ки надошта бошад, рухсат аст ки ҳамун зан аз ӯе ки дарбадар мешаваду дасти ба зино мезанаду мисол шаъну шарафи ҳамун авлода мерезонад, агар ҳамун бародар ё аккае ки вая дар никоҳ медорад, ин ҷоиз аст. Ин сухани худо ва пайғамбар аст. Дуруст аст, ягон боке надорад. Менависанд ки дигар ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Инҷа хеле таърифот кардан, таърифотша намехонем. Ман аз шумо як хоҳишу эҳтиром дорам ки ман дар қишлоқи Корези боло Муллосултонӣ мегӯянд, дар он ҷо истиқомат мекунам. Ман одамҳоеро мебинам ки корҳои ношоистаро мекунанду гапҳои ҳархела мегӯянд. Ман бошам ба онҳо гуфтам ва мегӯям ки шумо як бор ақаллан амри маъруфро гӯш кунед ё ин ки шунавед, баъд мефаҳмед ки дар дунё чӣ гапу хабар аст. Вайҳо бошанд маро сарзаниш мекунанду муллоҳоро таҳқир карда дашном медиҳанд ва мегӯянд ки дунё аз дасти муллоҳо ҷазир шудааст. Аз шумо ҳоҷи муҳтарам хоҳиши зарур дорам ки дар ҳаққи ин бадбахтҳо чӣ гуфтание доред? Марҳамат бо таври ошкоро посух диҳед. Албатта мисол сухани инҳо ҳам аз як ҷиҳат ҳақиқат дорад. Чӣ ҳақиқат дорад? Дар асл ҳамин мардуме ки эътиқодшон аз муллоҳо паридааст, диданд ки бисёри муллоҳо асл номшон мулло будааст. Асл номшон мулло будааст, дар асл мулло набудаянд. Мулло бояд ки доим хизмати бар ислом кунад ва доим дилсӯзи ислом бошад. وقتی میبینن همین گپ‌هایی که ملا را به گفتش بکن به کردش نکن، اینا هم از دست همون بعضی ملاهایی که گفتن و نکردن ان همین مقاله ها پیدا شد. باید ملا هستی اصل ملا شو، حقیقت گفتن بگیر، اگر چنده که ملامت زیاد میشنوی، هزار اگر خودت پرده پوش کنی، هزار اگر با چین دل همو کلان ها هم که کار کنی، همو روزی که اگر یا تبادلات شد اولین آدمی نابود میکن تو هستی. دیگر آفتاب به دامن پوشانده نمیشد که کن من ملا نیستم گفته و حالت در خودت پنهان کنی، اولین نفری میکشن تو هستی. برای همین چیکار کردن در کار؟ همین ملا میشه ملای اساسی شد. ملا نمیشه این مثال با سله و با کله و با جیلک و با منافقی مثال راه یافتن در بین مردم بسیار بسیار گناه کلان است. امروز تمام ملاها را از پشت مثال یک ملا یا دو ملا تحقیر میکنن. به خاطر چی است؟ به خاطر که همون ملا در اصل مثال ملا نیست، همون نام ملاگی دارد. شاید مسجد نمیرود، شاید که خیر خدایی شود بعد مثال مسجد ها رود. نه همون ملا مثال معرکه های می شود که اسلام او را رخصت نمیدهد. مردم اینا که میبینن اعتقادشان از ملا میپرد. لیکن اصل شما هیچگاه اعتقاد شما از پیشواها و ملاهای شما دور نشود. ملاها در بین شما برادرای عزیز مثل همین چراغ که روشنی میدهد مثل همین است. و ملا البته به البته در نزد خدا هم قدر دارد، باید در نزد شما هم احترام داشته باشد. کسی که مثال دشنام میدهد اگر از جهت نافهمی باشد و یک سبکی دارد، لیکن کسی که اگر دیده و دانسته ملا را بد میبیند و مثال دشنام میدهد، این حالت دوای گناهگار میشود. من چیز دیگر نمیگم برای این. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکای حاجی میرزا، پیش از همه به شما عمر دراز و وطن صحت و دل بیغم خواهان هستم. من خیلی فخر میکنم که در شهر کولاب باستانی زندگی میکنیم و این خیل حاجی را صاحب هستیم. من از شما یک خواهش دارم که به سوال من پاسخ گردانید. در کتاب قرآن گفته شده است که بعد نماز بامداد، یعنی بعد از فرض نماز بامداد، یگان نماز نیست. اگر بعد نماز بامداد نماز نفل یا یگان نماز دیگر خوانی، این درست است یا نه؟ خواهش دارم این سوال را پاسخ گردانید. با احترام، من یک مخلص امر معروف شما هستم. یعنی من اول همون آیت هم می نویساندیم که در کدام جای قرآن گفته است که بعد نماز بامداد دیگر هیچ نماز نیست. خوبش این میشد، لیکن بعد نماز فرض بامداد خواندن نمازهای نافله جایز نیست. یعنی نمازهای سنت، نمازهای نافله را خواندنش در مذهب ابو حنیفه جایز نیست خواندن تا آفتاب برآمدن. آفتاب که برآمد بعد نمازهای نافله را، یعنی نمازهای زیادتی را خواندنش از روی مذهب ابو حنیفه چی می شود؟ جایز می شود. یعنی بعد نماز فرض تا برآمدن آفتاب، اگر مثال شما اگر نماز قضایی خوانین باکی ندارد، نمازهای قضایی را خواندنش درست است باکی ندارد، یا نماز جنازه باشد باکی ندارد، یا سجده تلاوت برای 14 جای قرآن که سجده تلاوت دارد اگر ادا کنیم باکی ندارد. فقط نماز نافله را، یعنی نمازهای زیادتی که در مثال شکر وضو میخوانین، تحیه مسجد میخوانین و دیگر مثال در حق پدر و مادر، اینها را بعد فرض دیگر اجازت نمیتن. یعنی همین بعد صبح که دمید فقط سنت و فرض هم بامداد خوانده میشود خلاص. نمازهای نافله فقط تا دم صبح است. صبح که دمید اینها را دیگر خواندنشان از روی مذهب ابو حنیفه جایز نمیشود. السلام علیکم داملای عزیز، من شنیدم که نماز قضا شود فرض میخوانی سنت نمیخوانی. درست است؟ البته نماز که قضا شد فقط همو فرضاش میخوانین و دیگر سنت نمیخوانین. یعنی فرضها قطعی نماز ویتر خوانده میشود و خلاص، دیگرهاش خوانده نمیشود. السلام علیکم بابای داملا، خواهش میکنم با این سوال من جواب درستتر جواب دهید. اگر پدر پسر را بگوید که به بازار رو، پسر بگوید که وقتی نماز شده است من به نماز میروم، آیا این ناگپگیری میشود؟ البته مثال پدر و مادر پیش از آنه که مثال فرزند پای کار میگیرن، اگر فرزند گوید که مثال پدر وقتی نماز شد Ман бояд ки рафта аввал намоз хонам, баъд аз пайи мисол сухани шумо шавам. Падар гӯяд майлаш бачаам ҳамроҳи бачаи худ бояд ки ба масҷид омада намоз хонад, ин афзалтару беҳтартар аст. Лекин агар зарур бошад, падар бемор аст ё дигар мисол вақте фарзанд намоз хонад, баъдан мисол шояд ки ягон фалокату ягон беморӣ падар зиёд шавад ё ягон ташвише бошад, ин сурат фарзанд сухани падар мисол қабул мекунад, ба масҷид намеояду рафта аз пайи мисол ҳамон бозорӣ падараш мешавад. Лекин агар ҳеҷ мисол коре набошад, ҳеҷ мисол ташвише набошад, беморие набошад, боз ба зами ин падар гӯяд ки бигзор ҳамон масҷида аз пайи мисол сухани ман шав, инҷам аз пайи сухани падар мешавад, лекин гунаҳгор падар аст. Дуввум, Аллоҳу акбар чанд маъно дорад? Ҳамон Аллоҳу акбар аз ҳама маънои мисол содаву аёнаш ҳамин аст ки Худо бузург аст. Аллоҳ акбар ин бузургиро медиҳад, Худо бузург аст. Аз ҳама содаву оддиш ҳамин аст. Ассалому алайкум домлои азиз, ба ҷои баробарам баробарам аз номи як мухлиси шумо. Домлои азизу ба ҷон баробарам аз номи як мухлиси шумо. Якум, баъди суннати пешин то интизори ҷамоат фарз нафл гузоридан мумкин аст ё не? Агар гузошт чӣ мешавад? Ана беҳтараш ки нагузорад. Мисол суннати пешина ки хондем, суннати пешина ки хондем, суннат ҳамин аст ки то фарзи пешин ба зикр машғул шавем. Мисли субҳаналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, аллоҳу акбар, ба ин машғул шавем, ин беҳтар аст. Инаш наздиктар аст бо ба суннат. Лекин агар дили шумо қарор нагирифту баъд ё агар ягон мисол намозҳои қазоиро агар хонен, яъне ин гуна наомадааст дар масъалаҳо, лекин агар хонденам нахонданаш беҳтар, ҳамон нахондан беҳтар аст. Ҳамон зикрҳото накунен то намози фарз. Баъди мисол фарза хондану суннати пешина хондан, ана марҳамат то асра дигар фарз дорӣ, нафл дорӣ, инаш беҳтартар аст. Дар бораи тасбиҳот гуфтед, аммо дар тасбиҳот номи авло ва номи Муҳаммад зикр шудааст. Аз ин хотир дар рӯй молидан мумкин аст ё не? Албатта вақте ки агар тасбиҳое ки дорем, мисол баъзе одам тасбиҳ мегирад, тасбиҳ мегардонаду баъд ҳамон тасбиҳҳоро дар рӯш мемолад. Ин гунаш инаш суннат нест, ин бидъат аст. Ина молидани дар рӯ маъне надорад. Чӣ дар кор мисол ӯ тасбиҳро мегирӣ дар чеҳрат мешакӣ мемолӣ, ё ин ки мисол она хатми хуҷа мекунанд, санги бисёрро мегиранд, тасбиҳ мегардонанд, баъд ҳамон сангҳоро мегиранд, буса мекунанд. Ин ҳаром аст. Санга буса кардан ҳаром аст. Ҳазрати Умар мега вақте ки тавофи хонаи Каъба мекарданд, ҳамон санги ҳаҷарул асвад ки ҳоҷиҳо вақте зиёрат мераванду сари худа мисол медароранд, ҳамон санги сиёҳро буса мекунанд. Ҳазрати Умар мегӯям санга буса карданд ва гуфтанд: эй санг, гуфтанд, ба Худо қасам ман дидам ки пайғамбар туро буса кард ва илло ман ба ту эҳтиёҷам надорам ва туро бусаам намекунам. Яъне ҳеҷ гоҳ яке қабр буса кардан, яке санг буса кардан, ино ҳаром ҳастанд. Инора на дар дидаҳотон бимолен, на бусашон кунед. Тасбеҳ гардонед, тамом кашолаш кунед ё дар ҳамон пешат бигзораш. Сеюм, марде зан мегираду зани аввалаш мурда аст. Мегӯянд ки дар болои қабраш бурда об резед. Чӣ маъне дорад? Оё раво аст? На, дурӯғ аст. Ина бечора чанд кас моро гуфт. Як хелаш як сол, ҳолон ки идда поистан аз барои зан аст. Ина ҳуқуқи шавҳара баландиша нишон медиҳад ки вақте ки агар шавҳар аз дунё гузашт, зан бояд ки 4 моҳу 10 рӯз интизорӣ мекашад, баъди 4 моҳу 10 рӯз вай шавҳар мекунад. Лекин барои мард идда нест. Яъне занаш ки мурд, ҳуқуқ дорад кадом рӯзеро ки барои худаш интихоб, агар фардошам ки зан бигирад, вай гунаҳгор намешавад. Агар 3 рӯз пасам ки зан гирад, гунаҳгор намешавад. 1 ҳафта пасам ки зан гирад, 1 соат баъдам ки зан гирад, гунаҳгор намешавад. Як одам бечора гуфт ки 1 сол мара гуфтан дар маҳалламон ки меистӣ, панҷшанбегиҳои занта тамом мекунӣ, Баъд як сатил аст ё ки мумкин ягон мошин об аст, мебарӣ дар болои қабри ҳамун занак мерезӣ, дили ӯра ай дунё хунук мекунӣ, баъд зан мегирӣ. Бовар ки намиро ҳамин одами бо ақл нахоҳ бовар кунад. Ино бовар кун як хандаовар аст, нахоҳ ки мисол дар болои қабр дили ӯра ай дунё чӣ хунук мекунӣ дигар? Ӯ кайҳо мурдагӣ аст бечора. Ӯ дигар дар ӯ ҷасад агар як сол пас бира ӯра хок шидагӣ аст, ӯра куҷоша дигар хунук мекунӣ? Ино дурӯғ ҳастанд, иноро бовар накунӣ. Барои мард Худо иҷозат додааст, кае ки мехоҳад зан гирифтан бигирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо як гурӯҳ ба намози ҷамоатхонӣ ба Кӯлоб меомадем. Марди қуръонхоне ба мо чунин гуфт, ки саги мову ҷои дигар меҷакем. Чӣ мешавад, бобои домло? Маро бо тамасхур кардани шумо дар ҳаққи ҳамин хел одам чӣ мегӯед? Бо салом, як гурӯҳ мухлисони шумо. Аку қуръонхон бечора, бисёри қуръонхоне ҳастанд, ки Расули Акрам мегӯяд, бисёри қуръонхоне ҳастанд, ки ҳамун қуръонам ба онҳо лаънат мегӯяд. Аку қуръонхонӣ далели ӯра надорад, ки тура аз намози ҷамоат омадан манъ мекунад. Бародаро аз Душанбе меоянд, аз Ҳисор меоянд, ба умеди савоб меоянд, ки чанд қадар роҳи зиёд тай кунем ва амри маъруф гӯш кунем, то ки дар номаи аъмоли мо Худованд савоб бинависад. Худо раҳмат кунад Муҳаммад соҳиби эрониро, мегӯяд, дар сухан гуфтан хатои ҷоҳилон пайдо шавад, тир кад чун аз камон берун равад расво шавад. Ҳамин одами ҷоҳила аз сухан гуфтанаш аллакай шумо мефаҳмед. Ҳамин сухане ки вай гуфт, ин аломати ҷоҳилӣ вая нишон медиҳад, аломати беақлию беилмӣ ҳамун одама нишон медиҳад, ки як одаме ки саъй дорад, кӯшиш дорад, ки рафта дар як масҷид намози ҷамоат хонум, амри маъруф гӯш кунум, бо ин гуна мисол суханҳои қабеҳ пеши роҳи ӯра мегирад. Муҳаммад соҳиби эронӣ мегӯяд, махӯр соҳиб, Худо раҳматш кунад, куллиётш назди ма ҳаст, махӯр соҳиб фиреби фазли амомаи зоҳид. Амомаи зоҳид гуфта саллара мегӯянд. Мегӯяд, ки аз ҳамин салладоро фиреби салладора нахӯр. Мегӯяд, махӯр соҳиб фиреби фазл, фазл гуфта саллаи калона мегӯянд. Махӯр соҳиб фиреби фазли амомаи зоҳид, ки дар гумбадзи бемағзӣ садо бисёр мепечад. Ҳамин гумбаза бин, мега, як гумбази калона не, ки дарунш холия, ҳа бугӯ 10 бор ҳа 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 мегӯяд. Ҳамун каллаи ҳамун одамҳое ки ин гуна суханҳоро мегӯянд ва саллаҳо дар тори сараш мисли гумбази ҳамун холӣ аст, ҳеҷ чи надоранд оно. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайка ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай ҳоҷӣ, аввал бахшиш аз шумо. Дар ризо будани падар ва модар якчанд суханҳои муборак мегуфтед. Ин суоли аввали ман аст. Дуввум, муаллимоне ки аз хонандагон ё университет ё коллеҷ аз экзамен ё зачёт пул мегиранд, оё барои мусалмон ин ҳаром аст ё на? Илтимос, акай ҳоҷӣ, ба саволи мо ҷавоби пурра мегуфтед, дили мо қарор мегирифт. Албатта дар бораи падару модар мо кассетаҳо дорем. Бародари азиз, муроҷиат кун, аз ҳамон кассетаҳо бениҳоят баҳраи зиёд мегирӣ. 2 кассета хоса дар бораи эҳтироми падару модар аст. Агар мисол чизе ки хоҳӣ аз дохили онҳо ту албатта ёфт мекунӣ. Ва саволе ки муаллимҳо чӣ аз университет бошад, чӣ аз институт бошад, чӣ аз мактабҳои миёна бошад, чӣ аз коллеҷҳо бошанд, барои зачёт, барои мисол баҳо гирифтан вақте пул мегиранд, бовар кун, хиёнати дар ҷамъият кардагӣ ҳастанд. Беҳад хиёнати калон мекунанд. Барои диҳанда дар замони мо гуноҳ нест. Агарчанде ки Расули Акрам мегӯяд, арроши валмурташи финнор, касе пора медиҳад ва касе пора мегирад, ҳар ду дар оташи дӯзах ҳастанд. Имрӯз ҷазои пораро дидем. Ба мисол ба пора бечора мехонад, меояд, имрӯз боварӣ дорем, ки фарзанди ман мединистут хондааст, духтур шидааст. Ҳамаи ӯ мисол зачётҳову ҳамаи ӯ баҳо ба пул аст. Ӯ аз куҷо мисол таҷрибаи духтурӣ дорад? Ӯ аз куҷо мисол фарзанди мо тура наҷот дода метавонад? Барои чӣ наметавонад? Барои ки вай муаллимаш хиёнаткор буд. Вай муаллимаш омӯхта кард ки ҳамин пула биде, нахон дигар. Хондани ту ҳоҷатам нест. Оё ҳамин хиёнат нест? Аз ин да хиёнати калон дигар вуҷуд надорад. Ҳар як фарзанд, мисол ҳар як падару модар боварӣ дорад ки фарзандаш дар фалон мадраса ё мактаб мехонад. Вақте ки вай ба пул мехонад, ин маълум аст ки оқибати вай чӣ ҳаст. Ва албатта одами диҳанда дар ин замони мо гунаҳгор намешавад. Зеро агар ҳозир мо фарзандо монда аз ҷиҳати фарзандомон пора надиҳем, вай дигар дохил намекунад. Фарзанди мо дигар дар ӯ университет ё ки дар мисол ҳамон мединистут хонда наметавонанд то агар пора надиҳем. Имрӯз пора мо медиҳем, лекин ҳамон гирандаҳо гунаҳгор ҳастанд, диҳандаҳо гунаҳгор нестанд. Бисёр амали зишт аст. Шаҳри Душанбе, Борбад 56, Санавбар. Ассалому алайкум домлои азиз ва муҳтарам ҳоҷи Мирзо. Ина бар мо додан. Ман бо ҳамроҳи хоҳаронам аз Душанбе омадем ва имрӯз ба дидори шумо расидем. Мо дар хурдсолиамон аз падарамон ҷудо шудем. Падарамонро мошин зад ва ӯ мурд. Модарам ки алҳол ҷавон аст ба шавҳар баромад ва аз он шукрона мекунам ки ӯ бисёр одами хуб аст. Ва имрӯз ки ман 14 сола намоз мехонам, аз шумо домлои азиз илтимос мекунам ки маро ва хоҳарони маро ва падару модари маро дуо кунед. Худои меҳрубон ин хоҳари исломиро ҳамроҳи ҳамаи хоҳарҳо ва падару модараш худоё мағфирати гуноҳ бикунӣ ва муроду матлубҳошонро худо ҳосил кунӣ. Амин ё рабб. Як савол буд, бисёр аз мо хоҳиш сахт карда буданд аз Душанбе. Ассалому алайкум домлои ширин сухан. Ин савол аз номи як хоҳари шумост. Илтимос ба саволи ман ҷавоб гӯед. Ман бародарамро бо намозхонӣ даъват кардам. Агар ман ӯро ёрӣ расонам мумкин аст? Саволи дигар. Аз вафоти падарам 2 сол гузашт. Оё ман ба манзили падарам равам мумкин аст? Чуноне ки мегӯянд рафтани зан ба манзил мумкин нест. Илтимос ба ман ҷавоби пурра диҳед. Бо эҳтиром хоҳари азизи шумо. Албатта метавонед шумо он бародаре ки дорин ё падаре дорин, шумо намозхон кунен, дар намоз ёрдам кунен, ин боке надорад. Ин албатта савоб мегиред. Лекин ба сари манзили падару модар рафтан, агарчанде ки ҳадисҳо барои рафтанам ҳаст, сухани фуқаҳо ҳам барои иҷозатам рафтан ҳаст, лекин алҳол олимҳои бигем охир маосири ҳозираи мо шумо иҷозат надоданд ки занҳо ба сари манзилҳо раванд ё ба зиёрати мазорҳо раванд. Яъне ин да иҷозат надоданд. Гуфтанд нарафтани зан барои манзил, барои дуо кардан, мисол барои авлоду аҷдодаш ба қабристонҳо, ин беҳтар аст. Аз ин хотир ҳамун хоҳаре ки мисол мехоҳад дар ҳаққи падару модар дуо кунад, афзалу беҳтар ҳамин аст ки дар хонадон 2 ракат намоз хон, дар ҳаққи падару модар бибахш, иншоаллоҳ ин беҳтар аст ва ин аз савобаш зиёдтар аст. Салом домлои муҳтарам. Аз шумо хоҳиш ва илтимос мекунам бо ҳамин саволи ман ҷавоб гардонед. Гӯё ки Умари Хайём дар ҷамоате маст буду дар дасташ пиёлаи май. Ба ногоҳ пиёла аз дасти ӯ меафтад ва мешиканад. Шахсони гирду атроф ӯро тамошо доранд. Ӯ бошад ин шеърро мехонад: ибриқи майи маро шикасти раббӣ, бар ман дари айшро бубасти раббӣ, бар хок задӣ майи ноби маро, хокам ба даҳан магар ту масти раббӣ. Баъди хондани ин мисраҳо дар рӯи ӯ сиёҳӣ падид шудааст. Баъди хондани дигар шеър сиёҳӣ дар рӯи ӯ надида шуд. Ҳамоно нопадид мешавад ки чунин будааст: нокарда гунаҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ, ҳар кас ки гунаҳ накард чун зист бигӯ. Ман бад кунаму ту бад мукофот диҳӣ, пас фарқ миёни ману ту чист бигӯ. Баъд аз ин ҷамоат و از واقعه روی داده او را اولیا خواندند. آیا این 8 مصرع شعر ضد دین هست یا نه؟ و واقعه با عمر خیام چنین بود یا نه؟ ما بین من و یک دو شخص بحث شد. من در جواب گفتم که با واقعه روی داده شده باوری ندارم. بنابراین از شما یک بار دیگر التماس شعرها را با پررگی تحلیل کرده و واقعه‌ای که بحث می رود با پررگی شرح دهید. مخلص اشدی شما از دوشنبه، اسرائیل. افسوس میخورم که از سبب راه دور در امر معروف شما اشتراک ندارم. به هر حال که از روی کسیتهایتان شما را نغز میشناسم و احترام میکنم. خدا نگهبانتان باشد. یعنی این واقعه که به عمر خیام گویا شده باشد که وقتی در دستش مثال پیاله می بود و وقتی که میخواست که همین می نوشد که همون می با همون ابریقش با همون ظرفی که داشت در زمین زد و شکست و به سوی پروردگار گفت پروردگار تو ابریقی مرا شکستی، آیا تو مست هستی؟ این سخن در آخر حضرت عمر خیام گفته باشد. وقتی که این سخن گفت خداوند در حال میگه چهره عمر خیام از سیاه کرد و بعد این باز چی گفت؟ ناکرده گناه در این جهان کیست بگو. یعنی پروردگار کی هست در دنیا که ناکرده مثال حیات برده است و گناه نکردگی هست؟ کی هست میخیل گفته؟ یعنی وقتی این 4 مصرع خون بعد این باز رویش سفید شد گویا. آیا همین واقعه اصل دارد؟ این دروغ است، باور کنید. منم باور ندارم، منم در یگان کتابم ندیدم، لیکن اکنون ادبگاه محبت ناز و شوخی بر نمی دارد. کسی نباشد، چه اولیا باشد چه مثال همون دوستان خدا هم به درگاه خداوند این گونه ناز کرده و ای پروردگار تو مستی گفته، این ده هیچ کس قدرت ندارد. این گونه معامله هم بر خدا کردن، این باور که این در عقل انسان جا نمیگیرد. من یک حدیث حضرت عمر را نویساندم، میخواهم که برای شما خوانم. حضرت میگوید یک مرد راه میرفت، در راه رفتن بسیار میگه ایتا خاکسار بود، خاکساری کرده گویا گردن پست زمین تماشا کرده میرفت. حضرت عمر گفتند لا تمیت علینا دیننا اماتک الله. این مرد گفتند سرت بردار، گفتند تو آدم مسلمان هستی، تو خود یک باتر بگیر، یک آدم با قوت بگیر. گفت دین اسلام را بر ما نمیران، گفت خدا تو را هلاک بگرداند. یعنی چند قدر مثال راست باش گفته است، خود همچه خاکسار ایقه ذلیل نگیر. باز میگه در دیگر شخص دید میگه که بسیار شکسته بود، میگه اونا چی گفت؟ ارفع رأسك فإن الاسلام ليس بمرض. سرت بردار گفت ای مرد، گفت اسلام بیمار نیست، گفت اسلام را بیمار در چشم مردم نشان نده، گفت سرت بردار، گفت یعنی با غیرت باش. یعنی ما و شما هم باید که چنین حکایه ها قطعی مثل که گویا یک ضربه در همه اسلام میزنیم، گویا که اسلام هم مثل یک افسانه نشان میتیم. همچنان هم میگن که گویا که برق ولی وقتی که مست شده است با همون عصاش در عرش الهی زده باشد. اینا دروغ هستند، اینا را باور کردن در کار نیست. این کتابچه هایی که برآمده است اینا نه آیتن نه حدیثن. آخه در یگان کتاب معتبر آمدگی نیست که مثال حضرت برق در عرش پروردگار با تیاق خود زده باشد و گفته باشد که خداوند یعنی چی پیشنهاد کرده است، یک دوزخ گویا که نابود کرده باشد. اینا افسانه هستند، اینا را باور کردن در کار نیست. اینا مثل همونا هست. یعنی هیچ وقت عمر خیام بسیار فیلسوف کلام بودند، بسیار آدم خدا ترس بودند و عرق نوش نبودند. برای چی عرق نوش نبودند؟ زیرا حضرت حافظ بینین در مصرع شعریش میگه المنت لله که دری میکده باز است، زان رو که مرا بر در او روی نیاز است. خمها همه در جوش و خروشند ز مستی، آن می که در آنجاست حقیقت نه مجاز است. از وی همه مستی و غرور است و تکبر، و از ما همه بیچارگی و عجز نیاز است. اون می که میگوید ما در مصرع های شعری ذکر میکنیم، حضرت حافظ میگوید اون می، میگد اون می маҷозӣ нест, аз вай ҳама мастӣ ва ғурур аст ва такаббур. Ин май маҷозие ки ин мае ки мардум дар дуконҳо мефурӯшанд ва менӯшанд, инҳо мега аз инҳо фақат ғурур, такаббурия, мисол хорӣ ва зиллат аст ва аз мо ҳама бечорагӣ ва аҷз ниёз аст. Он мае ки мо мегӯем дар мисраҳои шеърӣ ҳама ин оҷизиро нишон медиҳад, ҳама ин як сархамӣ мо нишон медиҳад. Ин май мо он май нест мегӯяд. Аз ин хотир он мае ки Умари Хайём ҳам зикр кардааст, он май ҳамаш ишқи худовандӣ ҳаст, ҳамаи ӯ ишқи ислом аст, на ин майи асосие ки мисол имрӯз мардум оя менӯшанд. Ассалому алайкум устоди азиз, агар дар паҳлӯят занат ё хоҳарат ё янгаат намоз хонад, намоз фосид мешавад ё на? Яъне агар дар хона шумо намоз мехонед, яки модарат дар паҳлӯт намоз мехонад, занат дар паҳлӯт намоз мехонад, янгаат дар паҳлӯт намоз мехонад, хорзод дар паҳлӯт намоз мехонад, инҳо дар чор шарт аст. Якум шарт чи аст? Якум, намози ҳарди шумо як намоз бошад. Мисол агар ҳар ду намози пешин мехонед, он кас дар ту иқтидо кардагӣ бошад. Якум шарташ дар паҳлӯи ту месаду дар ту иқтидо мекунад, ту имом мешавӣ вай муқтадӣ. Дуввум, намози рукӯъ суҷуддор бошад, яъне намози ҷаноза набошад, намозҳое ки рукӯъ саҷда доранд, мисли ин намози пешин. Сеюм, зан аҳли шаҳват бошад, яъне зани пиронсол набошад, зани ҷавон бошад. Чаҳорум шарт ин ки байни ту ва байни зан ягон ҳоил набошад, яъне ягон чиз ситра набошад. Ин сурат агар дар паҳлӯи ту истода намоз хонад, намози туро фосид мекунад. Агар мисол зани ту ҳаст, хоҳари ту ҳаст, дар паҳлӯи ту местаду ба ту иқтидо мекунад, лекин баробари ту местад дар як намозем. Дуввум ин ки ҳамун зан зани ҷавон аст. Севум ки намози рукӯъдор аст. Чорум ки байни ту ва байни ӯ ягон пардае нест. Ин ҳолат агар дар паҳлӯи ту намоз хонад, намозро фосид мекунад. Лекин агар вай ҷидо ният кунад ва ту ҷидо ният кунӣ, инҷа дар намози шумо фосид намешавад, агарчи дар паҳлӯи шумо ҳам ки истад. Фаҳмидин шарти масъала? Ассалому алайкум домлои азиз, ман хоҳари исломии шумо ҳастам. Саволе дорам домлои азиз, янга дорам, додарам ки шавҳари ӯст, ӯро дашноми зиёд медиҳад ва ӯ дар масҷиди шумо намоз мехонад. Дар ин мавзӯъ чизе мегуфтӣ? Яъне ин бародаре ки оилаи худша дашном медодааст, яъне албатта мо дар ин бобаҳо суҳбат доштем ва боз мегӯям ки албатта як ҳаққи занҳо болои мардҳо ин аст ки вала туқаббиҳ гуфтан пайғамбар, шумо занҳоро дашном надиҳед, яъне дашномҳои қабеҳ накунед, бо занҳо мисол бо муомилаи хуб зиндагӣ кунед. Лекин аз ҳамаи мо занҳо хоҳиш мекунам ки мардҳоро то ҳамон ҳадде наёранд ки мисол ҳамон мардҳо онҳоро дашном диҳанд. Бисёртар айби занҳо мешавад, яъне чунон муомилае мекунанд, чунон рафторе мекунанд ки ҳамон асаби мард вайрон мешавад ва дар ҳол вай дигар кори аввалаш чи аст? Ҳамон дашном додан аст. Аввал аз хоҳарҳои азиз илтимос мекунам ки мисол доим коре кунанд ки онҳо меҳрубон бошанд, яъне доим дар ҳар ҳолат марда чикор кунанд? Мисол дастгирӣ кунанд, бо мард мисол меҳрубонона рафтор кунанд, иншоаллоҳ онҳо ягон дашноме намешнаванд. Ассалому алайкум домлои ширинзабон, мумкин аст ки барои мард чалла ва зираи нуқрагин? Илтимос ҷавоби пурра диҳед. Яъне зираи нуқрагинаш ҷоиз нест, лекин агар чаллаи нуқра бошад ҷоиз аст. Кадом марде ки агар мехоҳад ки чалла андозад, фақат чаллаи нуқра, дигар ғайри чаллаи нуқра дигар чаллаҳоро барои худ чи оҳан бошад, чи мис бошад, чи тилло бошад, инҳоро ихтиёр накунед. Аз ҳама беҳтар ҳамин аст ки тарки чалла кунед. Дар ҳамон масъалаҳо мегӯяд ки агар зарурат набошад чалла наандозад мардҳо, лекин агар чӣ қадар муҳаббат дошта бошад майлаш чаллаи нуқрагин андозанд, инаш суннат аст. Лекин агар зарурат набошад боки надорад, дигар ҳоҷат ҳам нест ки шумо мисол ҳамон чалла истифода кунед. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Мумкин аст ки дар сари манзил санги бо сурат монанд? Илтимос ҷавоби пурра гӯед. Наҳ ан юктаба ала алқабри шайъун. Яъне дар сари қабрҳо санги бо сурат мондан ё санге ки агар дар ӯ чизе нависонда бошад, инҳоро пайғамбар наҳӣ карданд ки дар сари қабрҳо шумо сангҳои суратдору сангҳое ки мисол дар ӯ мисраҳои шеъриву ва дигар таваллуду дигар нависонда ҳастин, онҳоро пайғамбар яъне нависондани дар сангҳоро манъ кардагӣ ҳастанд дар ҳадисҳо. Аз ин хотир ҳамун санге ки мебарин мемонин, майлаш ҳамонро гузорем барои як нишона дар болои ҳамон қабри мисол падарат модарат бигзор истад, лекин дигар вая мисол нақшнигор кардану атрофи ӯро мисол девол кардану дигар инҳош рухсат нест дар ислом. Ҳама ино исроф мешаванд. Бисёр хуб мешавад дар ҳамон назди дарахти мисол ҳам падарта модарта як дарахт бишинон, як дарахта шинон, ҳамонро об те мисол ҳамон сабз шавад, доим мисол ҳамон зикргӯ мешавад, ҳамон як ёрдамчӣ барои ҳамон қабри падару модари шумо мешавад. Ин беҳтар аст аз ин қадар мисол иморатҳое ки дар болои қабрҳо мекунем. Имрӯз боз ина ҳукумат худаш ба зимма гирифтааст мисол ободии қабристонҳоро ҳамон худшон мекунанд, оянда оҳиста оҳиста дарахта мекунанд, роҳа мекунанд, албатта обод мешаванд. Ҳоҷат дигар ба ҳамин сангҳои нависондану сурат кардани мо ва шумо нест. Ва охиру даъвона ан алҳамдулиллаҳи роббил оламин. Инҷа як бародар аз мо хоҳиш карданд ки сафари ба давлати Русия доштааст ва дар ҳаққаш дуо кунем ки Худои меҳрубон сафарша. Баъдан ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Пайғамбари мо ва шумо ки ҳадиси муттафақун алайҳ аст ва лафзи Бухорӣ ҳам ҳаст, ки ровии ин ҳадис ҳазрати Абу Ҳурайра ҳаст, мегӯяд неъматони мағбунун фиҳима касиру мин аннос. Расули акрам мегӯяд ду неъмате ҳаст ки дар байни бандагони Худо, ки бандагони Худо дар ин ду неъмат бисёр фиреб мехӯранд. Ки Расули акрам гуфтанд ин неъматҳо кадом аст? Аламну валъофия. Ин оромӣ ҳаст ва саломатӣ ҳаст. Дар баъзе ҳадис фароғат ҳам омадааст, яъне бекорӣ ҳам омадагӣ ҳаст. Аз ин хотир як ҷоя бо шумо дуо мекунем ки Худои меҳрубон дар ин ду неъмат мо ва шумо фиреб нахӯрем, балки ба қадри ин ду неъмат мо ва шумо бирасем ки гуфтем яке аз онҳо ин тансиҳатӣ ҳаст. Аллоҳумма офина фи баданина, Аллоҳумма офина фи басарина, Аллоҳумма офина фи самъина. Парвардигоро, сиҳат ва саломат нигаҳ бидор баданҳои моро. Худоё, аз ҷамеи ҷароҳат, аз ҷамеи захму зангол ин баданҳои моро нигаҳ бидор. Ва Худои меҳрубон, биноиам чӣ неъмати бузурге ҳаст, то дами охир биноии моро аз мо ҷудо магардон. Худоё, шунавоии моро ҳам аз мо ҷудо магардон. Аллоҳумма инна наъузу бика мин албараси валҷунуни валҷузами ва мин саййии аласқом. Худои меҳрубон, дардиҳанда худат ҳастӣ, шифодиҳанда ҳам худат ҳастӣ. Бемориҳое ки дорем шифои комилу шифои оҷил Худо насибшон бигардон. و خدایا به سوی تو از کسل پیسی، از کسل دیوانگی و از هر گونه زخمهای بد خدایا پناه طلب میکنیم. و خدایا آرامی هم که چی نعمت بزرگی هست که این سبب جمع شدن ما و شما، این مسجدهای کشاده، این صدای الله اکبری که با این میکروفون ها داده می شود، همه این سببش آرامی هست. خدایا این آرامی ها را برقرار و بردوام در این جمهوری ما نگه بدار. خدایا هر دشمنی که می خواهد که ناآرامی در این وطن ما اندازد، خدایا در نقشه خودش را مبدل بگردان. و خدایا ملت اسلام را، دین اسلام را بالای همه ادیان خدایا پر قوت و پر عزت نگه بدار. و خدایا صف مسلمان ها را در روی دنیا زیاده بگردان و دین اسلام را پروردگار را بالای همه دینهای منسوخ شده غالب و استوار نگه بدار. و خدایا رهبریت که بالای سر ما و شماست توفیقشان خدایا رفیق بگردانی، عمری دراز و تنی صحت خدا نصیبشان بگرداند. و این تاجیکستان ما را خدایا در بین همه دولت ها، چه از جهت فرهنگ و چه از جهت دینداری و چه از جهت اقتصاد خدایا شهرتمند بگردانی. ربنا آتنا فی دنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار برحمتك یا ارحم الراحمین. جمعه پیشین موعظه‌ای که داشتیم از سوال و جواب عبارت بود و البته چند جمعه‌ای که به سوال و جوابها به موضوعهای حقوق شوهرها و حقوق زنها ما و شما که آماده بودیم، سوالهای خیلی زیاد به ما فرستادن و ما یک قسمتی او را جواب گفتیم. الحمدلله امروز هم از همان سوالها باز یک قسمتش نزد من است، جواب میگویم. و جمعه آینده خدا خواسته باشد در باب فضیلت نماز با شما صحبت میکنیم که البته میفهمیم که نماز در اسلام چه اهمیت دارد. و اگر وقت شود در باب بی نماز هم صحبت میکنیم، اگر نشد باز جمعه آیندهش زنده و سلامت باشیم در باب شخصانی که بی نماز هستند اونها را اسلام چه حکم میکند با شما صحبت میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملای عزیز. آیا افیان برای خنکی زدگی خوردن درست است یا نه؟ البته یعنی افیان از روی دستورات اسلامی این حرام است. خوردن افیان، استفاده بردن افیان این حرام است. چگونه که به شما حدیث گفته بودیم، ان الله لم یجعل شفاءکم فيما حرم علیکم، که پیغمبر خدا گفته بوده است که خداوند در آن چیزی که خدا او را حرام گردانیدگی است شفای شما در او موجود نیست. یعنی افیان برای آنی که گرم است در خنکی زدگی استفاده میبرند، برای خنکی زدگی هم حلال کرده های خدا زیاد است. شما از حلال کرده های خدا استفاده کنین، چه از گوشت گوسفند باشد، چه از عسل باشد، چه از گوشت مرغ باشد، که اینها خیلی گرم هستند که حتی طبیب ها برای آن کسانی که فشار خون دارند اجازت نمیدهند که از اینها استفاده کنند، برای که اینها گرم هستند. برای همین آن چیزی که برای ما و شما خداوند حلال گفته است با او تبابت میکنیم. حرام هم فقهای ما و شما، چی صاحب خلاصت الفتوا هم، چی فتوای عالمگیریه هم، چی فتوای هندیه هم، حضرت ها رخصت میدهند در حالتی که از همه حلال کرده های خدا انسان استفاده میبرد. وقتی شفا نمییابد بعدا طبیب پیدا میشود که یقینا میداند هوایی نه که ممکن که صحت شوی نه، بلکه 100% میداند که فلان حرام کرده خدا در فلان درد شفا هست، اون زمان برای شما مباح میگردد که باید استفاده کنید. لیکن یکی یک باره به حرام کرده های خدا دست نزنید برای طبابتتان، بلکه امروز خدا را شکر که شما اطراف نظر کنید چی پیشرفت در طب ما و شما هست. به دکترها مراجعت کنیم، به این حلال کرده های خدا مراجعت کنیم، انشاءالله این بهتر است. از جمیع این گوشت های حرام و از این نوشاکی های حرامی که هستند از اینا اجتناب کنید، این برای شما بهتر است. اگر شما افیانه یک بار یا دو بار اگر استفاده کنین، وقتی طبیعت اگر عادتی ویا گیرد، شما الکی افیونی میشوین. دیگر دائم لازم میشود که شما دیگر افیان استفاده برین. دوم، آیا عالم را دستش را بوسه کردن جایز است؟ در رد المختار که خیلی فتوای با نفوذ است از مذهب ابو حنیفه، ابن عابدین صاحب این رد المختار علی در المختار است. این حضرت من کتابش در این باب تماشا کردم، صحیفه 383 این حضرت میگوید از جهت تبرک دست عالم بوسه کردن جایز است. دست عالم باشد میگوید، لیکن با عمل باشد، حقیقتگو باشد. دست عالمی که نامش عالم باشد لیکن خیانتی در اسلام میکند، دست وی بوسه کردن جایز نیست، حتی وی زیارتش درست نیست. بوسه کردن یک طرف. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بعد سلام، خدا شما را نگه دارد داملای عزیز. آیا داملا اگر نکاح را در غیر روز چهارشنبه کنی درست است یا نه؟ یعنی نکاح چگونه ای که ما و شما امروزها نکاح میکنیم، فرزندای خدا در روز چهارشنبه نکاح میکنیم، لیکن این امر نیست. در اسلام از خداوند و پیغمبر چنین امر نآمده است که شما فرزندان خدا یا خود خودتان در روز چهارشنبه نکاح کنین. این گونه امر در کتاب نآمده است. اگر چند بعضی روایت ها هست که فاطمه را در روز چهارشنبه نکاح کردند و دیگر و دیگر، لیکن اینها دلیل نمیشوند که در روز چهارشنبه باید که نکاح صورت گیرد. بلکه من چی گفتنی هستم؟ من به خدا قسم، از خدا چیزی پیش نیست، قسم به خدا این کفارت دارد. من میخواهم که روز چهارشنبه نکاح نباشد، بلکه همان روزی که شما معرکه دارین، همان روز معرکه، در روز معرکه نکاح شما صورت گیرد. زیرا که در روز نکاح هر کدام شما در خانه نکاح گذرانیدین، یک معرکه دیگر مثل توی است. در یک خانه اگر 20 نفر 30 نفر جوانها جمع شوند، در یک خانه دیگر تا 30 دختر دیگر 40 دختر دیگر جمع می شود. حساب کنید 70 تا 80 نفر آدم در یک معرکه شب نکاح حضور دارند. چند قدر خراجات است. باید که ما و شما امروز مبارزه به ضد همین اسراف هایی که معنی ندارند و اسلام به این رخصت نداده است، باید که مبارزه بریم. من میدانم که پدرها میخواهم، برادرها میخواهند، لیکن شاید که مادرها و دخترها نخواهند، یا شاید عکس این باشد. باید یک جایه شوند و باید مبارزه به این خراجات های بی معنی کنند. خداوند در قرآن میگوید و آت ذی القربى حقه والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین كانوا اخوان الشیاطین وكان الشیطان لربه کفورا. این سوره اسراء است. خداوند در این آیت میگوید که شما ای بندگان خدا اسراف نکنید، زیرا که خداوند اسراف دوست نمیدارد و کسی که اسرافکار است وی برادر شیطان است و شیطان در نزد خدا کافر است. اینا ما و شما باید که دیگر کار کنیم که شرط نیست که مردم میگد، همسایه میگد. از ملامت اینها دیگر ترسیدن در کار نیست. شب نکاح چند قدر خراجات زیاد، پیش از نکاح فاتحه هست. امروزها حتی که مثل که در زنها 10 خیل و 12 خیل خوراک میپزند، امروز در مردها علاکه تا 3 رسیده است. بعضی نکاحهایی که میرویم اشتراک میکنیم تا 3 نمود خوراک در یک شب در دوام 1 ساعت پیش ما میارند. آیا این اسراف نیست؟ دوست میدارم که همون روزی که خانه شما با همین کولابی تازه خودمان گویم اوسقال وقتی که میآید، کلینگیر وقتی که میآید، همان دختردار باید چیکار کند؟ دختردار باید قبول کند، بهترین صورتش با او صحبت کند. از بس که پیغمبر خدا گفتن النکاح رق فلینظر احدکم این یضع کریمته. نکاح به منزله هست که گویا که این زن غلام مرد می شود. از این خاطر شما نظر کنین که آیا دختر را در کی می دهیم؟ پیغمبر گفتن یعنی برای آنه که ما فهمیم که بچه این اوسقال چگونه بچه است، آیا بچه نمازخوان است، آیا بچه بی ترتیب است، آیا بچه با ترتیب است. برای این باید یک مهلت دهیم، 1 هفته مهلت می دهیم برای فکر، یک هفته مهلت برای فکر. امروز الحمدلله که ترقیات در تلفن شده است، شرط نیست که وای باز بار دیگر دعوت کنه، وای باز خرید کند و باز خانه ما و شما بیاید. برادر مؤمن، برادر مؤمن گفتند معناش این است که یعنی برادر در روزهایی که سختی دارد، وزنینی دارد، باید ما دستگیری کنیم، نباید تله و تاراج کنیم. با واسطه تلفن میگیم، وقتی پرسیدیم احوال همه را فهمیدیم، معقول است میگیم معقول شد، معقول نشد میگیم فرزند شما معقول نشد. دیگه وای سرگردان کردن لازم نیست. وقتی اگر قبول کردیم، همان خدا باید چیکار کند؟ با همراهی همان زنش یا یکان فرزندش یک بیگار اختیار میکنن، میآیند در خانه ما و شما چیکار میکنیم؟ یک روی خط برای همان معرکه و برای همان مهر زن جدا میکنیم، نه مهر مشکل، نه مهر وزنین. حتی یک جوان میگوید که وقتی ما خانه یک دختر را بسیار مادرم دوست میداشت اختیار کردیم تا که از اون خانه اون دختر را کلین گیریم، وقتی خانه دختردار رفتیم گفت که همون $200 توی همون حافظ ها میشیده است، همون پول حافظ ها را بتیم. این خیال در گردن اونها بار کردن در کار نیست. بلکه همون شب یک روی خط میانه سبک در دست اونها باید تسلیم کنیم و بعدا اونها را جواب دهیم و روزی توی اعلام کنیم. دیگر چی لازم؟ فاتحه. باور کنین سر به سر همت گناهگار میشین، به خدا قسم گناهگار میشین. اینا بدعت هستند در اسلام ما و شما. اینا کدام دشمن در بین اسلام ما و شما در آمد؟ فاتحه برآورد، روز نکاح جدا کرد، 40-50 کرته برای یک دختر میدوزیم، وای دیگر یگان اندازه اون دختر تغییر نمییابد. همه او یک رزمیر است. برای خودتان یک 30 دانه کرته را یک رزمیر بخرین، سال دیگر پوشیدش میتونین؟ نمیتونین. 20 روی مال، 30 روی مال در یک بند کشال کردگی هستند. اینا چی در کار هستند؟ اینقدر اسراف برای کی در کار است؟ همونا را نمی شود که با همون لباس همون را پاره نکرده دادنی هستین. اولش اینقدر مشکل نیارین، وقتی اگر دادینم شرط است همه را کرته کنند. خوب می شود که از این قدر کرته زیاد، از این قدر روی مالی زیاد در دست دختر یک قرآن بده. خانه همون شوهر در قیامت قرآن بخواند، در حق شوهر و خسر و خشتامنش ببخشد، در اون خانه نماز خواند، در اون خانه یک آداب اسلامی در رعایت کند. کرته بسیاری را چیکارش میکنی؟ وقتی او آداب نداشته باشد، ولی وقتی که تمیز ندارد، Аз ин хотир рӯзи чоршанбе шарт карда нашудааст. Ҳамон рӯзи маърака метавонед шумо ҷудо кунед як вақти муайянеро, то ки дар ҳамон рӯз никоҳро анҷом диҳем. Бо ҳамон як деге ки барои мардум таом пухтем, метавонед ки ҳам никоҳро дар ҳамон ҷо гузаронед ва ҳам маъракаи ҳамон тӯйтона гузаронед. Дар никоҳҳо ман алҳол никоҳҳо намерам. Бисёри бачаҳо шояд бидонанд, меоянд бар ман хабар медиҳанд никоҳ, ман мегӯм намерам никоҳ. Барои чӣ? Бовар кунем, бо ҳамин наздикӣ дар як никоҳ рафтам, иштирок кардам, наздик он қадар нагузаштааст. Ман доим никоҳам рӯпарӯ аст, яъне шавҳарро дар пеши арӯс бурда мегузорам ва дар байн мавъиза мекунам, ҳаққи шавҳарро, ҳаққи занат хабар метум ва баъди ӯ никоҳ мекунам. Ин беҳтарин сурати никоҳ ана ҳамин аст. Вақте назди онҳо рафтем, бовар кун, қариб 30 нафар духтар дар атрофи як духтар ҷамъ шидагӣ ҳастанд. Ман фаҳмондам ки беҳтарини никоҳ ҳамон никоҳе ҳаст ки ба осонӣ, ба сабукӣ анҷом меёбад, маҳри кам дошта бошад. Хоҳари азиз, дарҳол ҳамон нафси хута ба ҳамин ҷавон бибахш, иншоаллоҳ бахти ту сафед мешавад. Вақте аз ӯ талаб кардам, ҳамон дугонаҳои беҳаёе ки на рӯймол доранд, на пешибари баста доранд, бовар кунен, ҳамун манзараро диданда одам гӯё ки як дӯзаха дидааст. Ин қадар манзараи нороҳаткунанда барои одами мусалмон аст. Аз зери каши ҳамун қапидан, то агар 300 сомонӣ наметен, иҳа намегӯяд. 300 сомонӣ. Ин дугонаҳо ман намедонам ки модари ӯ ҳастанд, падари ӯ ҳастанд, тарбиякунандаи ӯ ҳастанд, ки ин қадар сума талаб мекунанд. Оно аз куҷо ҳақ доранд? Оно як сума ҳаром мекунанд, як сум. Оно чӣ ҳақ доранд ки дар бадали бахшидани ҳамон духтар 50 сомон ё 100 сомон ё 300 сомон талаб мекунанд? Чаро оно талаб мекунанд? Ман модарша файрод кардам. Дар онҷа модарҳо нишастагӣ буданд, кампирҳо нишастагӣ буданд. Гуфтам, эй модарҳо, фарзандои шумо ҳастанд. Намешавад ки инҳоро насиҳат кунем ки пеш аз оне ки 300 сомон мегирад, вай рӯймолша дар сараш андозад, гарданша маҳкам кунад. Баръакс, дар ин ҷо омада шави дароз мисол хандаву магнитофони баланд намонад. Охи ин аз ҳамон манзараҳое ки дар никоҳи мо шумо анҷом меёбад. Падарои азиз, бародарои меҳрубон, ҳамаи шумо аввалан шукрона кунед ки дар хонаи шумо никоҳ мешавад ва баъдан пеш аз никоҳ ҳамон духтарро шинонед ва бифаҳмонед ки ҳамон замоне ки мулло мегӯяд, ҳамон замон бибахш ки духтарам, ту некбахт мешавӣ. Ва ин дугонаҳое ки дар атрофи ту ҳастанд, ҳо дар як кунҷи хона мешинанд, шарт нест 20 духтар оварданд. Ин қадар исроф, ин қадар бемаъниҳо дар маъракаҳои мо шумо ҳастанд. Инҳоро шумо метавонед, ҳар як падару модар метавонад ки ҳаминҳоро ҷобаҷо кунанд. Ассалому алайкум, домлои азиз. Яке аз писарони ҳамин шаҳри Кӯлоби бостонӣ мебошам. Устод, ман мехоҳам як чизро фаҳмам. Ҳофизӣ кардани шахс дар назди Худованд гуноҳ аст, яъне касби ҳофизӣ. Аз Аминҷони Муқимов. Яъне ислом ҳаром мегардонад ҳамон ҳофизиеро ки аз вай ҳеҷ манфиат набошад. Яъне шунидани чунин сурудҳое ки тамоман ба инсон фоида надорад, ягон пандомез нест, ягон насиҳатовар нест, инҳоро шуниданша ислом ҳаром медонад. Боз ислом ҳаром медонад ки дар он ҳофизие ки агар зану мардҳо якҷоя бошанд, якҷоя рақсу бозӣ кунанд, агар ин гуна ҳофизӣ бошад ва ин гуна омехта шудани зану мардҳо бошад, ина ислом наҳӣ кардааст, ислом ина манъ кардагӣ аст. Ва албатта ба албат он касе ки дар ин хел маърака ҳофизӣ мекунад, вай дар назди Худованд саге аз сагҳои дӯзах аст. Ки вақте ки ин маъракаи фисқу фасода вай ташкилкунанда ҳаст, чӣ гунае ки як одам барои навҳагарҳо, яъне барои он касоне ки дар мурдаҳо гиря мекунанд, барои онҳо таом медиҳад то ки онҳо қувват пайдо кунанд, در این گناهگار می شود. این گونه اون حافظ هایی که زن مردها را یک جا میکنند، مست الست یک جایه میکنند و خود اساسگزار این معرکه هستند، اینها در نزد خدا البته مسئول و گناهگار هستند. لیکن حافظی باشد که دخترها به خودشان مثال یگان رقص و بازی دارند، خواب شعرخوانی دارند، گفت و شنید دارند، این اسلام من نمیکنه که وقتی دخترها بین خود باشند، مردها بین خود باشند، اینا را اسلام هیچ وقت من نمیکنه. مگر اسلام زید همون معرکه و حافظی است که اگر زن مردها آمیخته باشند یک جای رقص بازی کنند. در مسئله چی خلاصة الفتوا، چی در المختار، چی فتوای بزازیه، چی فتوای هندیه، میگوید که وقتی که اگر شما میشنوین که در فلان معرکه این گونه عراره شدن زن مرد است یا دادن عرق است، وقتی شما را دعوت کردن دعوت رد کنید، در این دعوت قبول نکنید. اگر چند رسول اکرم میگوید ای تو دعوت اذا دعیتم، هر جا که شما را خواندن در گردن شما واجب است که اون خانه در حاضر شوین. لیکن این گونه معرکه باشد اسلام رخصت نمیدهد که شما در اون معرکه اشتراک کنید که شما گناهگار میشوید. حتی مخصوص در المختار میگوید که پیشواها، کسانی که مردم اونها را میشناسد، اینها تماما حقوق ندارند که در این معرکه ها اشتراک کنند. یکی مبادای میگوید که از رفتن پیشوا اگر همون معرکه به معرکه اسلامی مبدل گردد، این حالت در اسلام رخصت میدهد که همون پیشوا رفته در اون معرکه اشتراک کند. السلام علیکم داملای عزیز و مهربان، خدا شما را علمتان را زیاده گرداند که از پند و نصیحت های شما خیلی بهبودی در حیات من و رفیقانم و زن و خواهرانمان پیدا شده است. ما در غایبی در حق شما دعای خیر میکنیم. کلا با شما آباد است. آیا خون کافر را بر بدن مسلمان بیمار ریختن جایز است یا نه؟ یعنی مولانا مفتی محمد شفیع در فتوای محمودی این مسئله را میارد که اگر علاجش باشد خون مسلمان در خون کافر در مسلمان نریزیم، اگر علاجش باشد. لیکن اگر علاج نباشد و غیر همون خون کافر دیگر هیچ خونی نیست که مثال در همین بیماری مسلمان مثال ریزن، این حالت در می توانید که شما همون خون کافر آورده در بدن مسلمان بریزین. اگر علاجش باشد چیکار کردن در کار؟ پرهیز کردن در کار، استفاده کردن در کار نیست. انگشتری آهن برای مرد و زن درست است یا نه؟ اگر انگشتری از طلا باشد، از آهن باشد، از میس باشد، اینها برای مرد استفادهش حرام است. برای مرد انداختن انگشتری طلا یا گردنبند طلا یا ساعت طلا یا انگشتری که از آهن است یا از میس است، اینها را حرام است در اسلام انداختن اینها. در این باب هم حدیث های پیغمبر وجود دارد. صاحب فتوای درالمختار میگد که مگر اجازت است برای مرد اینکه انگشتری از نقره استفاده کند، لیکن همین انگشتری نقره را عکس انداختن انگشتری زنها استفاده کند. مثل که میگوید زنها نگینه را از قسم بالا میگذارند، باید مردی که انگشتری می اندازد نگینش از قسم کف باشد، یعنی از قسم پایان باشد که زینت نداشته باشد، و باید که در دست چپ باشد و در همین انگشت که اینا خینسیر میگویند، انا همین انگشت خوردیده باشد. و حتی بیچاره مجتهدای ما و شما، فقیه های ما و شما گفتن که از 4 گرم و 860 میلی گرم دیگر یعنی کلان نباشد، یعنی چله های بسیار کلان مثال بدوایمه نباشد، همون نقره هم که باشد 4 گرم و 860 میلی گرم وزن داشته باشد. اگر علاجش باشد استفاده نکنیم، لیکن بسیار اگر که دوست داشته باشین میتوانین از همون چله نقرگی شما استفاده کنید. السلام علیکم، بهترین واعظ اسلام که از شما فقط حقیقت اسلام رو میشنویم. و خداوند شما را از همه دشمنهایتان نجات دهد و بدگویان شما را و بدخواهان شما را خدا ناامید کند. آمین یا رب العالمین. داملا گوسفند کشتم، از مکش خون برآمد و لیکن پا و دستش حرکت نکرد، آیا حلال است؟ این برادر یک گوسفند ذبح کرده است، در حالت ذبح از همان مکش خون برآمده است، لیکن پا و دست نزده است. در فتواها میگوید، در فتوای هندیه میگوید که اگر مال را که شما ذبح میکنید، چی مرغ باشد، چی گوسفند باشد، چی گاو باشد، اگر مثل مال زنده از مک او خون براید، اگر چنده که پا و دستش حرکت هم که نکند، حلال است. و فی البزازیه و فی شرح الطحاوی، یا از رد المختار صحیفه 217 است، خروج الدم لا يدل في الحياة إلا إذا كان يخرج كما يخرج من الحي عند الإيمان وهو ظاهر الرواية. أنا ظاهر روایت میگوید همین است که یعنی برآمدن دم، برآمدن خون، این دلالت نمیکند میگوید بر حیات همون حیوان، مگر هر وقتایی که خارج شود همچنین که خارج میشود از زنده. یعنی اگر مبادایی که شما مالا میکشین خون میریزد، میگد این ریختن خون دلالت ندارد که وای مال زنده بود، بلکه اگر مثل مال زنده با همون یک شست و فشاری که از مکی او میپرد، ان همون خیل اگر جدا شود، این حالت اگرچه دست پای اون حیوان حرکت هم که نکند، این حیوان حلال است. فهمیدین نه صورت مثلا؟ السلام علیکم داملای بهترین برای من و بلند بردارنده نام کلاب شهر ما، آیا کدام اعضای حیوان حرام است و چند تا هست و در کدام کتاب هست؟ التماس به من خبر دهید. یعنی چند اعضا، چند عضو حیوان حرام است؟ این برادر بسیار خواسته است که حتی که چند تا هستند و در کدام کتاب هستند. همین فتوای درالمختاری که من میگویم این بی‌نهایت شناخته شده فتوا هست. این حتی مردم عرب هم دستگیری میکنند. بی‌نهایت فتوای با قوت و با نفوذ است. در صحیفه 219 همین در این باب چی میگوید؟ میگوید که 7 اعضای حیوان حرام است. 7 اعضاش کدامند؟ یکم خون مسفوح، خونه که از مک حیوان میپرد، همان خونه که از مک میپرد، وای اگر در بدن شما پرد شما را بی نماز میکند و خود همون خونم حرام است. لیکن خونه که از در وقتی گوش میده کردن میپرد و در پاچه شما میزند، وای بی نماز. چیزی که حرام است از حیوان خون مک. دوم آلت نرینه حیوان، اینم حیوان آلت نرینش حرام. سوم آلت حیوان مادینه، آلت همون حیوان مادینه هم سیم حرام. چهارم مایه او، مایه حیوان نرینه، چه آلتش چه مایه هر دوش حرام هستند. 4 تا. پنجم مثانه، یعنی مثانه همون ششدان میگیم و ششدان میگن، یعنی همون جای خچک، جایی که پیشاب همون حیوان جمع میشود. این پنجم چیزی که حرام است. ششم تلخه، تلخه در وجود حیوان بودن. هفتم غدک، غدک هایی که در داخل همون حیوان وجود دارد، انا همینها حرام هستند. انا 7 اعضایی که در حیوان حرام است، انا همینها است، دیگرش حلال است. داملای محترم، در بعض مسجدها شخصان امامتی میکنند که سوره ها را بسیار غلط میخوانند. در پس آنها نماز خواندن جایز است یا نه؟ برای کسی که اگر غلطی امام میتونه گرفته و قرائت او نظر به قرائت امام بهتر است، نماز اون کس درست نمی شود. Лекин касоне ки ғалати имома гирифта наметавонанд, аз имом дида онҳо бесаводтаранд, ин ҳолат дар намози ҳамаи онҳо аз паси ин имом дуруст мешавад. Имом касе мешавад ки бояд Қуръон хонад, Қуръонро дуруст хонад. Ҳамин меҳроб ҳам имоматӣ ҳам ҳамон мулло ва ҳамон пешвоеро мезебад ки илм дошта бошад. Шарт нест ки вая бобош эшон буду, бобош шайх буду, оташ мулло буд гуфта вая пеш оварда дар меҳроб гузоштан дар кор. Меҳроб гуфтан, меҳроб ҷои ҳарби бо шайтон аст. Инҷа арзанда касе ҳаст ки бояд ки ҳақиқати ислом мегӯяд ва касе ҳаст ки дар ислом хизматгор аст ва касе ҳаст ки илм дорад. Соҳиби мухтасар мегӯяд валавло билимомати аъламу бисуннати сумма алақра сумма аласан. Соҳиби мухтасар худо раҳмат кунад мегӯяд ки кӣ имом шуда метавонад, кӣ намози мардума хонда метавонад? Касе ки олим бошад, фарз, воҷиб, суннат, макрӯҳ, мустаҳаб ва мубоҳ ва дигар масъалаҳоро дар дохили намоз ҷудо карда битавонад. Баъд аз он қироат дошта бошад, қироатш аз мисли таҷвид бошад, қироати аз рӯи дафтару аз рӯи мисол ягон аз пеши худ аз ёд кардагӣ набошад, аз пеши як олим гузарондагӣ бошад. Баъд аз он боз парҳезкор бошад. Инҳо метавонанд ки имоматӣ кунанд. Муҳтарам домлои меҳрубон, илоҳо суханони шуморо бурро шавад, илоҳо ҳаргиз хор нашавед ва худой ва аз худои худ талаб мекунам. Як шахс қабл аз азони пешин суннати пешинро дар хона хонд, ба масҷид омад. То намози фарз барпо шудан чанд рукати нофила хонд. Оё дуруст аст ё на? Бо эҳтиром, мухлиси ашадии шумо. Яъне барои хондани суннат аввалан азон шарт нест. Алазону суннатун лилфароизи фақат фи вақтиҳо. Азон чигунае ки дар боби азон китоби мухтасар мегӯяд, фақат барои намози фарз асту бас. Фақат барои намози фарз азон дода мешавад. Агар шумо мабодое ки суннати бомдода дар хона вақте ки субҳ медамад мехонед, агарчи муаззин азонам ки нагуфта бошад, намози шумо дуруст мешавад. Азон барои намозҳои суннат нест. Ё шумо метавонед ки дар хона 10 та кам 1, 5 та кам 1 пеш аз азони муаззин намози пешина суннатча хонед. Яъне азон фақат барои намози фарз асту бас. Барои ҳамин касе ки дар хона мехонад, боз омада ба масҷид мехоҳад ки ягон таҳияи масҷид хонад ё нофила хонад ё қазоӣ хонад, ҷоиз аст барои ӯ. То намоз, яъне то барпо шудани фарз метавонад ки ин намозҳоро ва зикрҳоро анҷом диҳад, ягон халалу залале пайдо намешавад. Ассалому алайкум домлои азиз. Дар бораи суннатҳои мусофиратӣ оё хонда мешавад ё не? Яъне суннатҳое ки дар сафар. Имрӯз ман ба шумо хабар диҳам ки қавли асаҳ ҳамин аст ки имрӯз 96 километр аллакай одама мусофир мегардонад. Агарчи фатвои маҳмудӣ имрӯз ҳатто ба 78 километрам иҷозат додааст, ба 87 километрам иҷозат додааст, лекин аз рӯи ҳадисҳое ки пайғамбар ҷудо кардан, имрӯз 96 километр агар шумо аз хона берун шуден, шумо мусофир ҳастед. Шумо намозҳотона, ҳамон фарзҳоро, 4 рукатаҳоро 2 рукат хондан мегиред. Намегин қаср, балки ҳам мегин ният кардам 2 рукат намози пешин ё 2 рукат намози аср. Шарт нест ки 2 рукат фарзи қасри пешин. Ин қаср дар дохили ин ният ҷо кардан лозим нест. Хоб, ва суннатҳои мусофиратӣ чӣ гуна аст? Суннатҳои мусофиратиро агарчанде азизони мо ва шумо, фуқаҳои мо ва шумо гуфтанд, агар гуфтааст яъне шароиташ хуб бошад, ҳеҷ зарурат надошта бошад, ҳеҷ мушкилот болош набошад, беҳтар аст ки суннатҳоро хонад. Лекин агар мабодое ки дар роҳ аст, саросима ҳастанд, ё мисол мардуми зиёд ӯра интизор ҳастанд, ин ҳолатҳо суннатҳоро тарк кунанду фарзҳоша хонанду бас. Ина фатвои Дуррулмухтор саҳифаи 585 дар ин мавзӯъ ҳам гап задагӣ ҳаст. Метавонанд ба ҳамин фатво муроҷиат кунанд. Яъне ҳолати зарурат бошад, ҳолати борон аст, ҳолати хунукӣ аст, ҳолате аст ки шумо дар автобус нишастагӣ ҳастед. Хоб ин ҳолатҳои дар самолёт сувор ҳастед, дар поезд сувор ҳастед, ин ҳолатҳо метавонед шумо ҳамон фарзҳоша анҷом диҳед. Се ракат фарзи шом мисли худаш местад, се ракат витри воҷиб мисли худаш местад, фақат суннатҳоша дар ин ҳолат шумо тарк мекунед. Лекин агар ҳолатҳои хуб бошад, хона дошта бошед, ин ҳолатҳо дар суннатҳоро хонем беҳтар аст, ибодат аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Илтимос ба ин саволи ман ҷавоб диҳед. Ду ҷавоне писар ва духтар метавонад ки берозигии падар модар никоҳ кунанд. Имрӯз дар ҳамин шароити мо наметавонад. Имрӯз беҳтару хубтар ҳамин аст ки кадом писару кадом духтаре ки ба шавҳар мебарояд ё зан мегирад, бояд ки рухсати падару модар бошад. Ин рухсати падару модар вақте ки ризогии Худованд, ризогии падару модар бошад, пас оё барои духтар, барои фарзанд ризогии падару модар лозим нест? Оё вай бечора 17 сол, 18 сол ин фарзандро тарбия мекунад бо умеде ки мисол фарзанди худша никоҳ кунад, фарзанди худша мисол хонадор кунад, аз онҳо мисол хизмате чи аз фарзандҳои ӯ, чи аз фарзандаш бинад. Ин чи аст ки мисол падару модар дарак надорад, вай никоҳ мекунад, зиндагӣ мекунад. Аз ин хотир беҳтарини суратш ин аст ки бо ризогии падару модар бошад, беризогии падару модар никоҳ накунед, зеро ки он бахтам намешавад, вай ҳаётам намешавад. Агарчанде фақиҳои мо шумо мегӯянд ки беризогии падару модар ҷоиз аст кардан, лекин агар падар вақте ки омад домода дид ки маъқул нашуд, ҳақ дорад ки никоҳи онҳоро бекор кунад. Ассалому алайкум домлаи азиз. Ман яке аз ҷавонҳои камбағал аз шумо хоҳиши бародарӣ дорам ки аз гуноҳҳои худ пушаймонам ва ба номи покаш қасам дуо кунед ки гуноҳи маро Худо якто бибахшад ва ҳеҷ гоҳ дигар гуноҳ намекунам. Илтимос домлаи азиз, пушаймонам, пушаймонам. Ин кадом бародаре будааст ки гуноҳҳо кардагӣ будааст, имрӯз пушаймон шудааст ва дар сафи мусалмонҳо даромада намоз мехонад ва гуфтааст дар ҳаққи ман дуо кунед, ба Худо қасам дигар гуноҳ намекунам. Ин қасам аввалан хӯрдан лозим нест, зеро нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ? Албатта бегуноҳ намешавад. Одам гуноҳ мекунад ва чунон Худое дорем ки албатта баъзе гуноҳҳое ки аз мо ва шумо саҳван мешавад, нофаҳмида мешавад, онҳоро Худои мо ва шумо мебахшад. Аз ин хотир майлаш имрӯз ки пушаймон шудӣ, аллакай ҳамин пушаймонии ту худаш тавба аст. Бисёр нек кардӣ, бисёр хуб омадӣ. Дуо кунем ки Худои меҳрубон гуноҳҳои ин бандата Худои меҳрубон мағфират бигардон ва Худоё мусалмони ҳақиқиш бигардон ва дар ислом хизмат кардан Худо бар ин бандаи худ муваффақ бигардон. Амин ё раббулъоламин. Бисёри одамҳо ҳоли тавбакунӣ ва пушаймониро назди ҳазрати Амирҷон да мераванд мекунанд, ҳолон ки тавбаро назди Худо кунед, фақат аз Худо тавба кунед, пеши ҳазрати Амирҷон рафта тавба накунед, ин да гунаҳгор мешавед. Шумо аллакай ин маъноеро дорад ки аз Худо да ҳам ҳазрати Амирҷонро шумо бузург мешуморед. Назди Худованд тавба кунед. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, Худо шуморо нигаҳбон бошад. Илоҳо ҳаргиз дарди саратонро набинед. Бо эҳтиром як мухлиси шумо. Аз зани ҳаром писарҳо ба дунё меояду онҳо мехонанду мулло мешаванд. Онҳо худашон намедонанд, лекин пеш даромадани намози ҷумъаро хондан оё ислом барои инҳо рухсат медиҳад? Албатта рухсат медиҳад. Мо гуфтем ки ин фарзанде ки аз зино таваллуд мешавад вай ҳеҷ гуноҳ надорад. Ина Худованд дар рӯзи қиёмат ҳам муоқабаш намекунад, азобаш намекунад ки ту аз ҳаром таваллуд шудӣ, балки ҳаромиву бадбахт ана ҳамон падару ҳамон зану ҳамон марде ки ин фарзанда ба дунё овардан, онҳо бадбахт ҳастанд, онҳо дар назди Худо гунаҳгор ҳастанд. Ин фарзанд ҳеҷ гуноҳе надорад. این فرزند حقوق دارد که چی نماز جمعه باشد، چی نماز عید باشد، البته پیشوا شود، باکی ندارد اگر علم داشته باشد. مرد مرد در وقت ترکش برای خیر خدایش حق جدا کردن را شریعت اجازت میدهد. آیا برادر را یا پسرش را باید خیر احسان کند؟ یعنی هیچ وقت از مال انسانی که از دنیا میگذرد برای خیر احسان او مال جدا کرده نمی شود، بلکه آن مالی که از همان پدر و مادر ما و شما میماند اون فقط باید که وارث های او میراث میبرند. اگر پدر از دنیا گذرد، زن او، فرزندهای او مال او را میراث میبرند. دیگر یک قسمت مال او را برای خیر خداییش گفته جدا نمیکنند. این گونه در شریعت حکم آمدگی نیست. یکی اگر فرزندهای او از پیش خود برای همون خرسندی ارواح پدرشون اگر خیر احسان کنند، این در اسلام اجازت میدهند، اگر شرایط داشته باشند، اگر دستشان برسد. لیکن مخصوص از مال پدر، مثال اگر $500 از پدرش مانده باشد، $200 را جدا کنند که این برای پنجشنبگی ها و این برای چهلم و هفتمش و این $300 دیگرش برای زن و کودکاش تقسیم کنند، این نادرست است. همان $500 که مانده است همه را بین وارثاش تقسیم میکنند. خیر احسان چیزی که همون خودش به دستش کرده است، جزای همون در روز قیامت میبیند. این خیر احسان هایی که امروز ما میکنیم، هیچ پدر و مادر به امید نشود که خالی از ریا و خالی از زقیدن نیست. هیچ پدر و مادر بیچاره با امید نشوند. کدامی که میخواهد در قیامت سربلند شود، قبر او آرام باشد، در همین دنیا به دست خودت بکن. زیرا امروز چنان گرانی آمده است، چنان مشکلاتی آمده است که باور کنین دیگر ناعلاج خیر احسان میکنی، برای خدا نمیکنی، فقط برای مردم میکنی. برای همین این هیچ ثواب به پدر و مادر نمیرسد و هیچ اولاد نمیرسد. خوش به حال هم پدر و مادر که با دست خودشان چه عبادتی میکنن، چه خیر احسانی میکنن، انا اون فایده میکنن. امروز من میبینم به حساب بیچاره بسیاری جوان ها میان شکایت میکنن که پیش همین پنجشنبگی را بگیرین، پیش هفتم بگیرین، زور ما نمیرسد. لیکن چند درنده دیگر تیاری دارد که مثال باید که ما در همون خانه هجوم میکنن، 10 کس و 15 کس، ناوسته وی از کجا میابد بیچاره، چیکار کنه؟ وی سرسان و سرگردان به ملکای رسیه در زیر همون تحقیر کافرها شب روز بیچاره بیمار شیدگی آمده شکم به درنده ها را سیر میکنه. بسیاری بسیار گناه است. باور کنین پدرها این سخت نیست. باور که من از مهربانی به همه شما مراجعت میکنم که همین خانه ای که ندارد باید که همه کسا محاکمه که مجبور که نمانینش کردن. اگر چند میخواهد، اگر چند که نمیخواهد، لیکن از برای شما میخواهد که باید طعنه نکنن که فردا مثال خیر احسان نکرد. لیکن میبینین همون شرایط ندارد، همون با همراهی وکیل و با همراهی همون ملایی که در محله است مجبور کرد که بچم نکنم این کاره. ثوابت میفارد، میلش این قوتت به همین یک سوزمه است، گفتی چیزا یگان قلمه است، یگان دانه دیگر دیگر در همون یگان همسایه برای دلت خرسند شدن تقسیم کن. بس شرط نیست این معرکه کلان آراسته کردن. السلام علیکم داملای شیرین سخن و شیرین بیان. یک برادرمان پیش از همین جمعه آمدن گفت که همون چیزی که در خطچه ها می نویسیم همش خوان داملا. یعنی در اونجا بعضی تعریفات هایی که میکنن من گفتم نمیخوانم، اون کس باشد داملا که مردم که دوست میدارن، مردم احترام میکنن، امرا خوان. گفته همون از ما التماس کردن، از این خاطر بعضی همون جمله هایی که درازبند درازی بد هستند، راستی بار وقتگیر هستند، من برای وقت میگیرد برای اون نمیخوانم. من 40 ساله عمر دارم و اولاد و اجدادمان بسیار است. از کلاب تا دوشنبه همه امان تو را دوست می‌داریم و احترام کرده کسیته ها را گوش میکنیم. دعای خیر به شما میدهم. یک سوال دارم داملای عزیز. در حیات غمدار هستم، بسیار غمدار هستم از حساب فرزندهایم. آیا درست است که من از خدا طلب کنم که تیزتر جانم را گیرد؟ از دنیا مانده شدم. با احترام مخلصی شما. یعنی بسیار از در اصل امروز غم و دقت انهمین مشکلات هایی که بالای ما و شما آمده است، باور که آدم وادار میکند که از همین دنیا بیزار میشود. وقتی آدم قرضدار میشود، وقتی آدم بیچاره بی وطن میشود، در بدر میشود، بعدا مجبور میشود که پروردگار آخه این حیات برای من چی در کار است؟ خدایا از این گونه حیات برای من مردن خیلی بهتر است. گفته هر یک انسان از حساب ان همین معرکه های بیجای ما و شما، از همین آزارهای زیاد، عاقبت چی میشوند؟ دلمانده دنیا میشوند. اگرچه این برادر شکایت دارد که از فرزندهایم که فرزندهاش از دنیا میگذشته است و هرچی تلاش دارد صاحب فرزند نمیشود، فرزندهای بوایش هم از دنیا گذشتند، بسیار غمدار بوده است. لیکن من چی میگویم؟ تمنای مرگ پیغمبر خدا میگوید که راوی این حدیث هم ابو هریره است و لفظ بخاری هم است، حدیث متفق علیه هم است که رسول اکرم میگوید لا یتمنى احدکم الموت، هیچ بنده خدا حقوق ندارد در دنیا که آرزو کند که خدایا جان مرا بگیر. تمنا و آرزوی مرگ هیچ کدام ما و شما نداریم، نداریم. خداوند این حقوق به ما و شما نداده است که شما از آن جهت که غمدار هستین، بیمار هستین، در بدر هستین، بازم این از خدا باز طلب کن که خدایا جان مرا بگیر، این در شما حقوق نداریم. زیرا پیغمبر خدا در دوام این حدیث چی میگوید؟ اما محسنا فلعله یزداد، اما مسیئا فلعله یستعتب. اگر نیکوکار باشید شاید که نیکی های شما باز به مردم برسد. شما آرزوی مرگ نکنید، میگوید اگر ممکن که شما را خدا فعل خوب داده است، از فعل خوب شما چندین آدم دیگر بهره ور شود. شما نیکوکار باشین، از نیکی های شما چند آدم دیگر باز استفاده برد. اما مسیئا، اگر شما بدکار باشین شاید اینکه به سوی خدا توبه کنید، یعنی هیچ وقت مرگ شما طلب نکنید. عزیزان خدا در شعرها میگویند که هر درد و بلایی که از آسمان فتد، اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. هر بلا، هر غم، هر مشقت، هر بیماری که خداوند از آسمان و می پرتاید، عزیزان ما و شما میگویند که اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. اول وی در خانه میزند که وی خانه نمازخوان هستند، با حیا هستند، خانه هست که شبخیز هستند، خانه هست که دائم به عبادت هستند، خانه هست که دائم در عبادت مشغول هستند. انا بلا اولین بار در انمی خیل خانه ها مهمان می شود. از این خاطر من چی میگویم؟ من میگویم که این برادری که در این غم و دقت گرفتار است، تا هم یکی از بنده های نیکبخت خدا بوده ای. انشاءالله این غم و دقت تو همه دور می شود. این دنیا اونقدر دنیایی نیست. انشاءالله در پیش شادی های زیاد داری. در قیامت انشاءالله گردن تو بلند می شود. این فرزندهایی که از تو میگذرند همه اینها شفاعت کننده تو در روز قیامت می شوند. خدا رحمت کند امام عبدالله ابن عباس در کتاب‌ها حکایه میکنند که چند وقت بیچاره خانه‌اش نآمده بود. مثل همین فرزندهای ما و شما که سرسان و سرگردان بیچاره ها زنها و کودک ها را پرتافته و برای پنجشنبگی آتش و برای هفته آتش دیگر نه رسیه مانده است نه دولت های خارجه مانده است، در بدر شدن. عبدالله ابن عباس هم چند مدت بیچاره از خانه دور شده است. فرزندهاش یاد کرد، باره میگوید بعد به خانه آمد. بالا یک اسب میگد سوار بود عبدالله ابن عباس. از یک جویبار میگد اسبش گذشت کرد. از اون جانب یک مرد از همون همسایه داری هاشان پیش راه عبدالله را گرفت. گفت عبدالله، گفت و تو گفت یک خبری ناخوش میدهم. حضرت عبدالله غمگین شدند، گفتند من چند مدت نبودم، این چی خبر باشد؟ گفت همان فرزندی دوستداره که تو داشتی از دنیا گذشت. عبدالله که چند مدت فرزند ندیده بود، فرزند این میوه دل است، فرزند بی نهایت شیرین است. حضرت در حال از پایان شدن میگه دو جای نماز پرتافتن، 2 رکعت نماز خواندن. این مرد بازگشته گفت عبدالله، گفت من به تو خبر مرگ فرزند میدهم و در کار تو حیرت ماندم، تو باشی نماز میخوانی. حضرت عبدالله چی گفتن؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. گوه بنده خدا گفت در اصل گفت این خبری تو گفت جگری مرا ریش کرد، این خبری تو مرا بسیار گفت ناراحت کرد، لیکن تو بیخبر هستی که خدا در قرآن گفته است ای کسانی که ایمان بر خدا دارید هر وقتایی که طلب کمک میکنید، طلب یاردم از خدا میکنید، با نماز و با صبر کنید، نماز خوانید، صبر کنید، این حالت از خدای خود کمک طلب کنید. ان الله مع الصابرین، این حالت خدا همراه صابران است. از این خاطر این برادری که فرزند خود از دست میدهد، غم دارد، دقت دارد، برادر عزیز باز من به تو خبر میدهم که عزیزان میگوید در این عالم دلی بیغم نباشد، در این عالم دلی بیغم نباشد، اگر باشد دلی آدم نباشد. در عالم دلی بیغم نیست برادرای عزیز، اگر دلی بیغم هم که باشد، شاعر میگوید دلی آدم نیست وای، اگر دلی آدم باشد وای البته غم دارد. خدا رحمت کند صاحب تذکرة الاولیا را از ابن عطا حکایه میزند. دوستان خدا را بینیم، میگوید 10 فرزند داشت ابن عطا، 10 فرزند، و هر جا که سیاحت میبرآمد همراه همین فرزنداش میبرآمد. بار میگوید در بیابان با همراه این 10 فرزند، 10 جگرگوشه خود به سفر برآمد و ناگاه میگوید از پیش یک گروه رازنها اطراف ابن عطا را همراه این 10 فرزند احاطه کردند و مال ابن عطا را طله و تاراج کردند و برای آنی که هیچ شاهد نماند یک نفر یک نفر در پیش پدر قتل میکردند. چه یک منظره مشکلی هست. شما تصور کنین که وقتی به خانه شما یک ظالم، یک دزد می درآید، مال و ملک شما را میگیرد و در نزد شما تمام فرزندهای شما را نابود میکند، چه مشکلات بالای شما می آید. ابن عطا میگوید با چشمهای خود نگاه میکرد، فرزند کلانیش قتل کردند. ابن عطا به آسمان نگاه میکرد و میخندید. دوم فرزند قتل کردند، حضرت لبخندش تماما گم نمیشد، خنده در لبهاش پیدا شد. سوم فرزند قتل شد، آمد به نهم فرزند رسید. نهم فرزند در پیش ابن عطا به قتل رسانیدند و این فرزند که خردترین فرزند بود و دوست داشته ترین فرزند ابن عطا بود، گشت گفت ای پدر، گفت بی رحم پدر بوده ای، 9 فرزند تو را در پیش تو قتل کردند، تو را باشد در لبهای تو خنده است، خنده تو اصلا از چهره تو کنده نمی شود، تو به سوی آسمان نگاه میکنی و میخندی، آیا خرسند شدی؟ ابن عطا چی گفتند؟ برابر شنیدن این فرزند آخیر ابن عطا را میگه گریه فرا گرفت. حضرت میگه گریه کردند و گفتند که قسم به خدا گفتند ای فرزند، ای جگرگوشه، گفتند در هر یک قتل شما گفتند چنان بی‌ضابطه می شدم، چنان ناراحت می شدم، لیکن چیکار کنم؟ چیکار کنم که آن ذاتی که تقدیر به این احوال کشیده باشد، چیکار کنم که این روز را که خدا بر بالای شما خواسته باشد با اون ذات جنجال کرده می شود. قسم به خدا گفتن 70 بار ای فرزند عزیز، گفت من به سوی خدا دعا کردم که خدایا فرزند مرا اقلا یک تش را نجات بده. از نزد خدا الهام می آمد که ابن عطا اگر لبخند تو از لب تو گم می شود و اگر تو ناآرام و داد و فریاد زنی، قسم به جلال و عظمتم که از دیوان عزیزانم خط میزنم نامتر. دوستان خدا در اینها صبر کردند. ما بلا را به کس عطا نکنیم، ما بلا را به کس عطا نکنیم تا که نامش ز اولیا نکنیم. این بلا گوهر خزینه ماست، ما به هر کس گوهر عطا نکنیم. خدا میگوید ای بندگان خدا،